раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, ман имшаб як хабари хуш доштам. Хабари хуша соат чанда? Дии 16-и шаҳри Санкт Петербург. Натонистам ба пагара сабр кунам, хостам, ки дар ҳамин шабӣ ба шумо бирасонам. Мардуме, ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор доред, ин хабари хуша хостам бугум ба шумо. Оиди мӯи сар. Муҳим нест, аз кадом шаҳр мепаред. Агар ки аз номи Бобоҷон 88, аз номи Бобоҷон 88, агар ҳозир мегум, як лаҳза, ман ссылка ра дар Телеграм партом, кадме агар бедорӣ, бидро, суҳбат кунем. Ҳар нафаре, ки дигар шаҳрҳо Москва меояд, мисоли гап, аз номи Бобоҷон 88 гап занӣ, 15-20 ҳазор скидка менам. Ҳар нафаре, ки, мисоли гап, агар дар шаҳри Санкт Петербург чӣ бигзарона, мӯи сарчаспонӣ, аз номи Бобоҷон 88 гап зана, 40 ҳазор скидка мешавад. Яъне ки агар 140 ҳазор бошад, 120 ҳазорш мекардам, 20 ҳазор ба хотири мо. Ҳозир имрӯз гуфтанд, ки то соли нава ҳаракат мекунем, ки 40 ҳазори скидка кунем. Ба ҳам хотир, агар як 70 ҳазор буд, да 50 ҳазор, ё ки 80 ҳазор буд, да 40 ҳазор. Агар як мақсад вобаста ба ҳамун сотиқи мӯи сар аст, агар ки дар гиҷо дар 120, 140 ҳазор мебуд, 40 ҳазорта скидка медад, 100 ҳазор. Ба ҳамн хотир, дӯстони азиз, ба дили пур метунед чӣ кор кунед? Бидрои, биёи, мӯи сар гарантия шумо. Ба он хотир, дӯстони азиз, ман акн намегум дигар шаҳрҳо, кадмед ки агар дар Питер, наздики Питер бипаред биёед. Яъне шуморо чӣ қадар мақсад возможности хуб додааст. Ку ки бедора, ки ховай, соат дии шаваю. Ба он хотир, дӯстони азиз, метавонед ба дили пур. Як лаҳза. Аллоҳу акбар. Ку ки бедор? Ҳо, хов, рости, барвақта хов мубурда. Гуфтем, эфира барвақта мекунем. Аввал хостам соат 12. Алҳамдулиллаҳ. Хоб, боз сабр бош. Алайкум салом ва раҳмати Худо. Алҳамдулиллоҳ, соз тед, бародар. Қарор дорем дар шаҳри Санкт Петербург. Абубакр Толибзода, Аллоҳ ҳидоятат кунад, Аллоҳ ҳидоятат кунад, Аллоҳ ҳидоят кунад. Иншааллоҳ, рӯзи қиёмат мо вомехӯрем қати худо. Ин ваъдаи Аллоҳ аст, ки гарчанде ман туро намебинам, аммо Аллоҳи ман, малоикаҳое, ки Аллоҳ фиристода, дар китифҳои дасти чапу роста дар ин навиштагӣ, иншааллоҳ, ҷавоб медиҳам. Ман ба ӯ дараҷаи ту паст намефуром, ба ин душнами карагӣ. Рӯзи қиёмат иншоаллоҳ суҳбат мекунем. Ака, ягон мошин тоҷик намеравад то 15 число? Ростиш, бачаҳо бисёр пурсида истодиянд нисбати ин мошини Тоҷикистон, ҳозир намедонам. Салому алейкум, бобоҷон. Алейкум салом, Умар Абдураззоқович. Алейкум салом ва раҳмати Худо. Мошино ҳозир Тоҷикистон рафта бирафтан, як экспорт карда рафтан, ман рекламашо карда будам. Масъалаи регистрация, масъалаи регистрацияи Москва ҳастай, аммо эҳро мегӯем, дар худи Видное ман рекламаш кардагим, он бачаак мекунад. Рӯзҳои наздик бояд як общежитие калон нигаҳ кунад дар ҳамонҷа, яъне чизи оригинал. Чизе ки гарантия дода наметавонем, мо реклама намекунем. Ҳастанд регистрация кунад, бародаро бисёране, ки боварӣ ки надорум, яъне ба худош боварӣ ҳаст, ба регистрация ошо ки шояд ба зада набарояд. Ба ҳамон хотир чӣ кор мекунам? Рекламашо намекунам, бародаро. Бас. Худо хуб. Умар Абдураззоқ Қоҷ, ҳамун Канск соз набуд. Ай рӯи ҳамун Канск ака нун хӯрдем, алҳамдулилла, ай рӯи ҳамун Канск, ай ови ҳамун Канск оббозӣ кардем. Ҳамун мӯи сари ман дар ҳамун ҷа рехта буд. Як об буд ҳамун ҷа. Аслан Аллоҳ ай шумо розӣ бошад. Дар хизмати халқ. Саломат бошед, Мирзомурод Наимзода. Бародаро, дар рӯи ҳамин экран ду борам табзан, лайк мешавад. Ҳамун лайкото бисёр шавад, одам бисёртар медарояд. Даб то ҳамин эълона бо бикунам барои мардуми шаҳри Санкт Петербург. Салом алейкум, бобоҷон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, ғарибон. Салом ака, ҳамун мошини партофтагиро реклама накардӣ, бародарҷон. Ростиш, дар сафарем, чанд рӯз шуд. Армен Петросян навиштаги, имконият надорам ҳама смсҳоро ҷавоб. Ассалому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ба қадри имкон ман рекламаҳоро партофта ҳастам, дӯстои худо. Салом алейкум, салом ва раҳматуллоҳ, Исмоил ҷон Абдуллоев. Фаҳмо, ака, ака, як ҷо кадим фиреб кардан, намедонем чо кунем, ба ҳамун хотир пурсидам. Салому алейкум, ака, Худованд доимо дар паноҳаш нигаҳбон бошад, доим дар фикри ғарибоӣ. Саломат бошед, алҳамдулиллоҳ. Ҳозирам бачаҳа, ки дар шаҳри чӣ мондагӣ буд, Челябинск, дар эфир пештара гап задем, як бачаҳои узбек, бачаҳоро ай группа ёфтам, номрора додум. Шози Парвардигор кунад, ки ама туғри бигира, бигирам, биёранаш. Дерам шида буда, ама бачаҳака бигиран, ҳаминҷо биёран, беҳтарин мешавад. Чӣ хабар, Усмон Содиқов? Алҳамдулилло, ҳама хуб аст. Хабари нав ҳамин аст, ки, бародаро, ман вақте ки боз ҳами мӯи сара реклама карда истодам дар шаҳри Санкт Петербург, яъне акция ю скидка и калон, гуфтанд, ки ҳар нафаре ки, мисол мегӯем, дар Москва, дигар шаҳрҳо аз номи ман гап мезад, 15-20 ҳазор скидка мекарданд. Гуфтанд, дар шаҳри Санкт Петербург эълон, ки ҳар нафаре аз номи ту меояд, 40 ҳазор, яъне ки 140 ҳазор бошад, 100 ҳазорда мекунанд мӯи сара, причёска. Агар дута этапа бошад, да кадмед, ки дар дигар шаҳрҳои наздике ба Питер биёе, яъне ки ҳозир возможности зиёдтаре, барои дар инҷа клиент кам доранд, Москва пуррай. Ба ҳамон хотир дар Питер чӣ кардам, кадме ки меояд аз номи Бобоҷон, илтимос, касе ки ҳамин кал ҳастӣ, мехоҳӣ мух часпонӣ, ҳамин промокод а фаромӯш накунед. 140 ҳазор бошад, автоматик 100 ҳазорш мекунанд. Бале, мӯи сар часпондан 100 ҳазор да причёска мени, бача, 100 ҳазор. Ина ма ҳастум. Холов Раҳматулло, бародаро, кадмед мехоҳед дар эфир гап занем, ман ами ссылка и эфира дар Телеграми Бобоҷон 88 будурое. Кадмед надошта бошед, дар ҳамун ҷа будурое, чӣ кор кунӣ, дар ҳамун ҷа будурое, аиҷа суҳбат кунем. Алейкум салом, Исмоил, чӣ кунӣ? Яка хубиҳо, хови, Исмоил, як вақт я бошад, дар эфир шидаги чақчақ дорӣ, эфира партофтумад. Ягон ҳадис ҳаст? Николай Андов, чӣ гуфтанӣ? Чӣ чӣ иҷозат? Ман пага барое ки иҷозат ҳаст ё нест, дар ислом раво ҳаст ё нест, мӯи сари ҳар як одама аз худаш дар худаш гирифта мондан, ман пага мепардам. Хона даем, хом ака, истироҳат, Исмоилҷон. Бале, ман ба ҳадису оятҳо пага ман дута домулои бақуввата лично худам попросить кардам, видео кардам, якташ аз Афғонистона, якташ аз Тоҷикистон, мепартомуш, тамошо. Шаш нафар посредники худмон 1 167 000 дар 2 моҳаи давондаест. Чор кас рафт, ду нафар ждать дорем. Ягон шинос дорӣ, ака? Мирзомурод Наимзода, пага занг бизани, иншоалло дорем. Салом алейкум, Замзам, умрат хеле соз, ака. Ака, ҳаҷ кай мерам? Ма катид мерам ҳаҷ. Акай Ҳасан, ҳаҷ ман кай мерам? Мардум ҳамҷа навиштаи соди, ҳамин савола ҷавоб те. Исмоилҷон Абдуллоев навиштаи сода. Домло лангарира пурс ку. Домло, Аллоҳ ҳидоят кунад, лангари шер неравай, домло нест. Экзамени гузашта кина сертификат гирифта намешавад? Сертификата дар он Сахрово ҳастанд, посредникҳо чӣ хеле рост мекунанд. Лололололо, Аллоҳ ҳидоят кунад. Ам замзамумро оз кай менависа, кай бирем, мегам. Шояд дар Рамазон мерем. Баъди соли нав, иншаалло. Баъди соли нав, бародаро, ина. Иван Ивановада хона гирифтан кредит, саломат бош. Ивановада хона гирифтай кредит, саломат бошӣ. Ивановада гирифта. Ӯ хона Иванова. Ман ба наздикӣ курси худ мекушам, ака, як рекламаш мекунӣ? Чӣ курс дорӣ, Исмоилҷон? Результат, ака, маълум нест. Чӣ, бародар? Результати чӣ? Подписчикои хута ай шаҳри Туз ба пеш, саломат бошӣ. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Ака Ҳасанон, барвақта тура дар группа пайваст кард, набардоштӣ. Уҷа ҳамакаса акай Аслиддин Лангариву қори мана давид кардам, гуфтам, дар барам бошӣ, набардоштӣ. Бародар, номерота роӣ кун. Мӯи сар, бародар, ина мӯи сар результаташ. Э бача, ина мӯи сари мина бине. Э бача, мӯи сара бине дига. Экзамен гузаштан кинай сертификат ма гуфта истодам, бародарҷон, ҳамуҷа ҳастанд, рав мекунанд. Билет чанд сумай? Билети ҳаҷ ҳози, бародаро, $1200, $1400. Акай Бобоҷон, аз шаҳри Ваҳдат ба шумо салом мегӯм. Алайкум салом, бародар, бачаҳои шеринар. $1200 ба хӯрока, $1400 бе хӯрока. Ассалому алайкум, салом ва раҳмати худо, бародар. Масъалаи ҳаҷи умра ими акай Ҳасан поёна бизан. Ҳаромхӯр, салом. Алайкум салом, ҳалолхӯр. Аллоҳ ҳидоят кунад. Чӣ хушхабар, бародарое ки нав дуромадӣ. Ҳар нафаре дар шаҳри Санкт Петербург ҳасте, бародаро, касе аз номи Бобоҷон 88 биёяд, ҳар рӯза, ҳар рӯза, мақсад, касе аз номи ман меомад, 140 000, агар мӯи сар буд, 120 000, 20 000 скидка мекунанд. Ҳозир мӯи сар ду этап, агар полный лысый ам бошӣ, дар 100 000 мекунанд. Метуне ба дили пур биёи, мардуми шаҳри Санкт Петербург фақат. Тарзи дуруст хӯрдани. Исмоил мега, ки курси хидма сар метим, ҳар наф тарзи дуруст хӯрдани хӯрокҳои миллия. Агар боҷа ҳамун маъруфам бигӣ, бар сарша мӯи сар барора. Охи маъруф ки, маъруф, бародарҷон, чи аст? Ман чанд бор гуфтам, даъватш кардан, тарсид, хеле накард. Худованд доимо нигаҳбон бошад, саломат бошед. Давлатова, ассалому алайкум. Худованд доимо нигаҳ, саломат бошед. Ака, ба пеш ай шумо каду пака, ака, набаромадай, 4 моҳ шид. Ака, ман пеш ай шумо нигаҳ ка, бародаро, ман намедонам, кадом ширкат шумо мекунад, ҳамин ширкати туркменҳо, ширкати Оғузмед. Ман ҳамая реклама карда истодам, ам наворода бисёр мондаги номрошон 904 604 85 70. Аз номи Бобоҷон бире, дар дигар шаҳрҳо 20 000 скидкатон мекунанд, дар иҷа Москва ҳозир сад 40 000 скидка мекунанд, яъне ки 100 000 ҳозир мӯи сарта мечаспонанд. Агар 70 000 гирифтанӣ боша, 50 40 000 та мегирад. Ака Исмоил, доставка мекунӣ Москва? Ҳамуда кадом охи, ака, ҳамуда када бошӣ пеш ай ман намедонам, бародаро. Ман ай вақте реклама кардастам, касе ки баъди ман кадай бурумадаиста, има дар 2 моҳ ина бурумад. Дандонам аколи пересадка зубов мекунем. Ака бобоён, шумо оли дар Москва ё дар Питер? Ман ҳозираша дар шаҳри Санкт Петербургам, ҳамин ширката реклама омадам, ина бибинед. И номро ки дар поён мебинед, барои ҳаҷи умра ина навиштам: 915 440 16 73. Касе ҳаҷ меравад, 15 инами декабр парвоза. Бародаро, кадме мехоҳед будуре суҳбат кунед, дар Телеграм будуре, ссылкаи эфира партам, будуре суҳбат кунем. Ягон суоли живой дореда? Ҳар ҷо, ҳар ҷо биромадай, ака, мебироя, бародар, вай мебироя, мебироя. Агар дар ширкати мӯи сар лозим шавад, ака, мада муроҷиат кунед, мӯи сарма мефурӯшам, мефурӯшамшон. Бисёри бад шида. Ассалому алайкум. Аз номи Ризо Мадри Эклаҷон ман мехоҳам, ки хати шумо кат суҳбат кунам. Муҳаммад Саид чи Саид Кабиров даҳми озиам Телеграмда будро, Бобоҷон 88 нависага, ссылка ра пахтам, дуро суҳбат кунем. Эка, экзамен кати сертификат гирифта намешава, ака, ҳамра бигӣ. Ғарибон, ҳамҷа гуфтам, ки дар ҳамун Сахарова рафти, ҳастан ҳамҷа посредник ҳо, мекунанд. Хеле адресотон чода, ака? Дар Питер, дар метрои гиҷой, мо дар пеши метро Приморским и дар метрои Василевский ҳам хеле. Ака, дар руд нур намонда. Хай, чӣ кор кунем? Худованд метия, мегира. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Майла, зинда бошед, Аллоҳ нигаҳбон, саломат. Худованд дар ин лаҳзаҳои иҷобати дуо шалгардонаи мунофиқи Момаҷон. Агар ки ман ҳаромхӯр бошам, Абдураҳим Каримов, агар хиёнаткор бошам, дузд бошам, ҳаққи ятимхӯр бошам, ҳамин гапи тура Аллоҳ иҷобат гардонад. Агар ки не, Парвардигор тура бигардонад. Ё ман бошам, ё ту. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Ака, ҳамин мӯи сард камтар кал шида, як курс дар Тоҷикистон лечение гирифтам, камтар соз шид. Мегӯм, бо дар иҷа полный лечение кунам, ягон адрес дорӣ? Ҳамин адресра мекунад. Ака, нагуфтӣ, ширкати мӯи сар часпонии мӯи сар ай куҷо мегирӣ? Просто интересно шид. Ака Исмоилҷон, аз тарафи ин донорский зона меган, ҳамин паси сар мегиранд, тамом. Ай тай каш, ай ҷо дига намешавад. Чӣ хабари хуш, ҳоҷӣ бародарҷон? Ҳозир ман гуфтам, ҳамиҷа ба хотири чи аст? Ба хотири ин ҳамин мӯи сар 40 000 скидка кардам. Абдураҳим Каримов, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Аллоҳ лаънат кунад касе суми масҷида хӯрда. Аллоҳ лаънат кунад касе ки туҳмат мекунад. Ман метавонам туро дар чор лимонам дига нанависем, то бифаҳмӣ, ки чӣ қадар аҳли бад ҳасте, ки намефаҳме мусалмони қатъи. Ака, дар бораи мошини фул ягон чи намегӯӣ? Мошини фула, бечора, вайам сӯхт, манам сӯхтам, чӣ бигӯм дига? Ассалому алайкум, сози, хубӣ, саломат бошед. Салом, аҳамиё, ки барои чӣ Исм Шарипов шуморо бад мебинад? Дар ҳамаи видеоҳош хута қатъи лангарӣ ганда мекунад. Сабабаш чи? Аллоҳ шоҳид, ки ман бар Эсм Шариф ягон ғарази бад надорам, надоштам, ягон бол нарасидам. Хеле ки вай дар ҳамун видеош нақл мекунад, то мана нараса, намерасам, руша сиёҳ мекунад. Мард боша, файродиш кунад, ҳаминҷа қатъим суҳбат кунад, барое ки ман чор бор эфирш дурмадам. Агар вай мард боша, як бор эфири ман бидурояд, доказать кунад. Ҳамин миноксидил барои мӯи сар барори росте ё ки не? Миноксидил барои мӯи сар аслан намешавад, мебарора, и зарар дора барои пӯсти сар. Миноксидил аслан барои ришай, барои риш мардум истифодаш мебарад, барои сар кам аст. Вай барои ришай, бародар, залал барои сар дора, барои риш надорад. Акай Ҳасан, худат мечаспонди мӯи сар? Акай Ҳасана меорем. Ака, ҳар касе суми масҷида хӯрд, он хори дунё ва охират хоҳад шуд. Аллоҳ ҳамин сухани тура мегӯям, рост гардона. Аллоҳ лаънат кунад касе хӯрда ва Аллоҳ лаънат кунад ту бар ин туҳматчиёра. Хуб, ҳар касе дар хонаи гап мезанад, мегашт ҷавоб. Оли бисёр гап мезанӣ, ака. Ман бисёр гап мезанам? Бефара боша, бира хоб кун. Мардум, то кай аз ин сагҳо мо совет мегирем? Охи, ту совети мена чӣ кор мекунӣ? Нафорат, бира хоб кун, бачаҷон. Ина мӯи сар биё, ман гапи ганда нагӯм, илтимос. Чӣ ном доштам, ака Исмоил? Ман перик дорам. Ина ман бачаҳоро нигоҳ кунед. Ина мо ҳамҷа 116, 120 кас шишагиянд. Абдураҳим Каримов, ина ҳамчун як мусалмон охирон бор мегӯм, ба хотири Худо мегӯм, аз дими корат як гапи ганда нагӯ. Ман гапҳои ганда бисёр медонам. Просто хоҳиш мекунам, рав, аз дами корачам. Мегӯм, Аллоҳ лаънат кунад касе хиёнат карда, хиёнаткора, ҳаққи ятим мехӯра, ҳаққи дигар, дигар, дигарша мехӯра ва Аллоҳ лаънат кунад ту бар ин туҳматчиёра. Мегӯм, илтимос, гапи ганда нагӯм, аз дими корача бо ина хафа нашед дар мобайни мардум. Мардаквор, охирон бор ман шанс додам. Аҳадия чӣ шид охи? Аҳадия кияй? Ҳамин боз чӣ шид? Кати маъруф ки зад, ма сума нагирифт, ставка монда будем, бас кунем. Мо ҳеҷ кара ставка ставка намонда будем, бародар. Салому алейкум, ака. Алейкум салом ва раҳмати Худо, бародар Исломи Мусофир Қурбонов. Алейкум салом ва раҳмати Худо, бародар. Бас мекунем. Салом алейкум. То қайда хона? О, салом алейкум. Чи, алейкум салом. Тинҷӣ, салом алейкум. Алҳамдулиллоҳ, хуб чӣ? Як савол пайдо шуд, хостум қатит буром савол матиям. Гӯш дорам. Мӯи сара ай киҷо мегиранд, мечаспонанд? Мӯи сара ай тарафи донорский паси сар. Агар ки баъзе одамо ҳамҷашу кам ай бор калеам қомадагие ки ами қакай вай дига намешава, вай намекунанд. Аз тай каш, ай иҷа баъзео ай кун ай кун мегиранд, ай пешҳои бар мегиранд. Нетсе аст ки реально мардум фикр мекунанд. Аз иҷоҳо мегиранд, мемонанд, ё донорский ҳисоб намешаванд, ё мерезанд. Ба он хотир донорский зона ами хела донорский зона ҳами ҷое буда ки ҳами як решара мекунанд, мемонанд, аз ҳамаи дусета мебурад. Ози ин аз 100% 10% чи буромада. Оли мӯи сари ман ғавс меша, красавчик мешавам. Ранги ман меша? Аллоҳ худаш акмо шояд ба ту набуроям. Чизе ки вай як Худованд дода, вай дигар аст. То биромадан шени мехе месӯзонам то. Ина. Бас мекунам. Гуфти курси хӯрданӣ, курси хӯрданӣ гуфти мекушам? Ҳавая мегум, ами ҳама як курс кушодесай, чӣ ҳунаре доран кушодесия, ман ба ғайри ами хӯрдан дига ягон ҳунар надорум. Ҳавая мегум, манам чун ами тарзи хӯрдани хӯрокҳои миллӣ Иам хуб аст, яъне ки тарзи хӯрок хӯрдани миллӣ дар табақа чӣ хел мешӯй, тоза менӣ, баъд чӣ хел итариш мекунӣ, чӣ хел ита пеш мекунӣ, ҳама ичора. Оша чӣ хел мегирӣ, хеле мегирӣ. Просто ами мардум чӣ ҳунаре дора, курс кушодесиян, ҳавайда ман ами фикр кардам, ба ғайри ами хӯрдан дига ягон ҳунаре надорум ки нишон тиём. Ҳавая мегум, амина чун нишон тиём мардум да як курс кушо. Дарси аввал тарзи хӯрдани шакароб, дарси дуюм тарзи хӯрдани оши палов. Мешава. Оши палова бо чанд намуд хӯрдан дорад. Мақсад Махсус бозор хӯрда мегардам. Оши палова дар оши наҳор дига хел мехӯранд, дар хона тайёр карагиша дига хел мехӯрӣ бо. Исмоили Тоҷик як савол гуфта, Маҳаммад Абдулло. Гӯш дорам, бародарҷон. Исмоил брат мефорад, бо ҷангат кунанд барои хӯрданат. Биган неправильно хӯрди, видеот кунанд. Имрӯз занг зад ҳамун калони ширкат, фаҳмидӣ? Калони ширкат занг зад, гуфт ки кадме ки шаҳри Санкт Петербург мӯйчаспонӣ меояд ку, 40 000 скидка, 40 000. Барое ки дига Москва полный шидаги, ол 3 моҳа уже заполнять кардагиам, номошо навиштагӣ, аммо Питер одам Часпид ё ман часпидам? Гуфт, бигзор дар Москва биён, Москва биён, дар иҷа бикунанд, 40 000 скидкашо кунед, гуфт. Ва ё барои выгоднотара, мисол меги вегаи сувор мешавад дар поезд, меояд дар иҷа, пугаиша мечаспонад, мезана, мерава бо 40 000. 2000 да мебиёд, 2000 да мера. Бале, бародарҷон, саволта нависон, бародарҷон, гӯш дорам. Салом, салом, ай мардуми мавҷуд, зинда боша, саломат боша. Омин, омин, омин. Миша, саломат боша. Исмоил, як савол мара. Майли, бародарҷон, савол тиен, чӣ саволе дорен? Инҷа саволотона додан гирем, ман ҷавоб метиҳам. Чӣ савол дорем? Тез тез нависен, ки чӣ саволе манда дорен, тез тез тиен, ман Бародари исломӣ, ин ҳами Исмоил мӯи сари Худованд додаеш, қошҳоро хушрӯ додаеш. Шитоби аз дидгоҳи ислом гап занем. Он имрӯз як афғони, як домулои афғони калон авай Ҳоҷи Мирзора гуфтам, савол видео кардам, пага видеош мебура, иншоалло. Ин ҳами инсон, агар ина бибинед, та хушрӯ аст, Исмоила дар назар дорам. Агар ҳозир ҳами ай дигар ҷоҳо мӯй гира, мобайни қошоша пайванд кунад ё ки пеша бимона, ин тағйирот дар чӣ мегӯянд, дар ҳамун офаридгоҳи Аллоҳ, дар ҳамун ҳусне ки Аллоҳ дода, тағйирот медорад, дар ислом ҳаром аст. Худое накарда, Исмоил мӯи сараш, мақсад, мисли ман дар овс шид, мӯи сараш биреза, пешониш мисли дандон меғалта. Оё ҳамин дандони ман ғалтида, гирифтани дандон часпондан, яъне барқарор кардани ҷои ғалтидагӣ, ин дар ислом дуруст ё не? Ин дуруст аст, барое ки ғалтидааст, шикаст ё удар хӯрд ё кирм хӯрдаш. Ҳамчунин мӯи сарам, яъне чизе ки буд, ғалтид, ҳамая барқарор мекунӣ, аммо зиёдтӣ карданаш, зиёдтӣ монданаш, лав мондан, кун мондан, мебахшӣ, ин чизҳо ҳароманд дар дидгоҳи ислом, мефаҳмӣ? Инҷа як нафар ман да савол додагай, савола бояд ман танҳо ҷавоб диҳам. Шумо Ҷавоб иҷозати тамом. ҷавоб дода надоред. Нависонда, ки ман як занам, ака. Ами Бобоҷон 88 да ошиқи зорам. Амира мира наметен, ака. Қалингиш чанд сум мебиёрӣ? Қалинга калонтар биёрӣ, гап неста. Ту я дар кафе Исмоил мегзаронӣ. Ҳамин хеле, ака, хостгора и мардак, ман қалинга бояд аниқ кунам. Абдураҳим, Абдураҳим Каримов, Аллоҳ ҳидоят кунад. Ман ваъда додам, дар миёни мардум гапи зиёдтӣ намегӯям, не ки мегумад. Бародарҷон, 2 моҳи дигар сабр ка, прическа мебура, ранги Исмоил хушрӯ мешавам. Ягон хоҳараки хуб дошта бошӣ, биё ба ман битиш. Чӣ қалинге бигӯ, ман метимад. Абдураҳим, фаҳмиди, ака? Ман тира ваъда додам, ки бира айдими корча. Абдураҳим, гуфтам, аз ними корча. Ягон хоҳараки хуб дошта бошӣ, ака, биё битим, бародарҷон. Соли хушрӯташам. Ман тира чанд бор гуфтам, илтимос, аз ними корча, бародар. Вақте ба исломӣ нафаҳмидӣ, ба кофирӣ нафаҳмидӣ, ина ба кӯчагӣ мегумад. Хуб. Суми граница ай Питер 15 000, 13 500 рафтесиян таксионе, ки намедонам, ай дига ҷо чандай. Ай самолёт боша, бародар, туда обратно ам я 20 000 расход мекунӣ да. Нигоҳ кун, 7000, 7000 билет гири, айсир 7000, аюсу 14 000, бо я 4500 дига дар такси метӣ, 4000, 4500 таксида метӣ, мебара, мебиёрата. Ина 14 000, хайна 15 000 ҳисоб кунем, 4000 дига ти, агар 19 000, 20 000, аммо 19 000, 20 000 гуфтагим самолёт қати, зато як рӯзда мери, мебиӣ. Алайкум салом ва раҳмати Худо, алайкум салом ва раҳмати Худо. Ҳарка қалинги хоҳар ки буд, чӣ набуд, ҳамин одам бояд як Дар ҳаётат суми мардуми ғариба нахӯрда, Исмоил, ҷавоб де. Суми мардуми ғариба дар чӣ бора дар назар дорӣ нахӯрда? Мақсад ай кадом бора? Агар гӯи ҳамин кору боре, ки ман кафе дорам, мардуми ғариб мебиёянд, мехӯрану пулшоно платить мекунанд, меранд, ин ҳаққӣ нест. Ман гуфтию гапо, бизнеси худ, ман ҳаққи авқотома мегирам, болош як суми мондагим, як гуфтию гапо, як суме ки мондагим, ана 10 рублай, 100 рублай мондагим, вай ҳаққи кори худ май, ҳаққи пули коргаро май, пули ваёма. А насчёти посредникӣ гӯӣ, ман посредникӣ карагӣ нестам дар ҳаёт. Насчёти мисол гӯӣ, ки ай зуборои хайриявие, ки мекушодем, ай ӯ зуборо пул хӯрдан, ина ҳама одамоеро, ки зубор кушодагим, ҳамашон медонанд, ҳама медонад, ки Исмоил а ягон одам як рубл гирифтагӣ нест. Даже ман барои ина мерафтан, съёмка мекарданд дига блогеро, ки мисол ман дар Россияам, занг мезадам Тоҷикистон, мегуфтам, равед, съёмка кунед фалон фалон ҷо, раҳпули ҳамун блогерора худам ай кисаи худам мегузарондумшона. Ягон сум пул, гуфтию гапо, ва ё расход намекардам. Ва ё фақат мерафтан, съёмка мекарданд, пули раҳпулишона, пули хӯрданшона даже медодуман. Ина ҳама медонад, чанд ки ман ҳамун блогерое, ки мегуфтум, илтимос мекардам, шон бародаро буданд, хоҳаро буданд дар оҷа, уна апай ки буд, мисол, пули раҳпули расходшона ман худам ай кисаи худам медодум. Ягон бор ай ягон зубор як рубл гирифтагӣ нестам. Дилам ай худам пуррай, ки ба тамоми ҷон пуррам, гуфтим гапо, дилам пуррай. Ман чизе мегӯем, гапи шуморам интереса нестай ман да вақто. Ини бобоҷоро ҳар охир мегӯям, мебро қатъи то спор мекунам, аз спори намекунам гуфта. Не, ман спори намекунам, Исмоил, не, не, ман хато, спори намекунам. Ин иҷа Суҳроб Қурбонов истак, бобоҷон, як кала бераҳмаш, хоҳари Абдураҳим, чӣ кор мекунӣ? Яъне ки ҳами Абдураҳим ай аввали эфир мебудӣ, чӣ ҳақоратҳо кард, чӣ сахтиҳо рафт. Ман гуфтам, бародар, бас ки, бас ки, чор нишам даже накардам. Уҷа гуфтам, охирун, бародар, ки бо охирун гуфт ҳамун, яъне ки пайравони ҳамун даҷҷолоанд. Як ҷавоби дандуншикане гирифт, паноҳш ба Худо шид. Вай ҳақорат мекунад, иҷозат мемора, иҷозат набуда. Номери мошини бор мебурдагӣ, мошини майда надорум номер, не ки камазо дар кор бошанд, ҳастай камазо, ҳамаи Москва, ҳамаи Питер. Камазои. Чӣ мегӯям? Қалин гуфтам, иҷа харидор бисёр шуда наистода. Ман дилу ҷонма фидош мекунам, ҳамин мешава ба ҷои қалин. Ака, акай бобоҷон, шумо чӣ гуфтани нисбати гап? Вале ман то мӯи сарам набурад, дандун начаспонам, хушрӯ нашам, дига ман зан намегирам. Одам бояд як зан дошта бошад. Э, худои, мегум, ми экрани ютубам кушта мешуда боша, руфта ишка набина вақт ханданда. Алейкум салом. Номерои шумо ва номерои бобои Яке саволи лангари. зур дод. Чӣ гуфт? Чанд рӯз сара дард мекунам, мега, баъди мӯ часпондан? Мӯи сарчаспонӣ, бародар, ҳамин вақте ки мере, я се чор укол, я се чор укол мекунанд, крах мешавад. Баъд дига 100 укол дига мезананд, яъне ки обезболивающий, дард намеёбӣ. Баъди вай ягон сар пар дард намекунад. Бори таблетка метиҳанд, ҳамон обо ҳамаш мепурам, меравад. Мега, бобоҷон, чӣ ба эсм шарифа ҳечи намег, боре ки шери нарай. Охи, кори дар на инами ман да 10 касо ҳамин рӯзо занг мезанам, мега ки Исмоилҷон, кор дорум, коргар дар корай. Ман мегӯм, акаҷон, бовар ки нан медонам, ягон одам бекорам нест. Барои чи ҳамин гапа мегӯм? Барое ки метарсам, як одама як ҷо кор роӣ мекунӣ, ҷавобгар мешӣ. Давай мерава, як пулша наметиҳан, як чӣ мешавад, ҷавоб метиҳ, ё ки мерава, як чира медиза, як аппарата. Я бовар ки, як вақт як бародари наздики худмон кор гуфт, гуфт: бародар, коргар дар кора, эълон додем дар интернет, як бригада рафтан кор кунӣ. Рафтиян, кор кардиян, корро супоридиян, пул мула гирифтиян, ҳамара қоидави. Рӯзе ки корро супоридагиян, бояд ҳамун вагона холӣ кунанд, чиз чорашона гирану буроян, раванд. Ҳамун бегаҳ ҷура мебиёранд мошина, ҳамун корхонара, ҳамун фирмада чӣ инструменте ҳаст, бор мекунанд, ҷура ҳуй мехӯранд. Баъди пул гирифта бо мо разбор рафтем, хай, рафтем, ёфтем, аспоро бурдем, додемшону. Охи, ини хеле коро мекунам, баъд дилит мемонад, баъд меги: биё, лучше ами дига кор эълон накунам. Дастае ки, бобоҷон, як вақт ман ҳам дар як рӯз 10-та ҷои кор эълон мекардам қариб ку. Ҳам шаттаи хурдагим, ҳамун видеоум ки ё меран ай дастшон хока кор намебиё, ё меран корро мезананд, ҷазир мекунанд, ё меран соҳиби ҳамо одаме ки кор гуфтага, мерафт, кидать мекунад бачаҳоро. Ин хеле гапҳо бисёре. Ба ҳамин хотир касе кор мегӯяд, мегӯм: акаҷон, бовар кун, нест, ҷои кор нест. Ё коргар мепурсанд, мегӯм: нест, коргар нест. Ай, мардуми ғариб довольный м. Чӣ кай недовольный гӣ кардем, гуфти ҳамун гапҳо. Ай қурутов то ҳиҷома, илтимос, худотона бемаъно мегирин, бемаъно мегирин. Чӣ не, чӣ ба мардуми ғариб зинда боша, мо ягон чӣ нагуфтем. Бобоҷон, ду чилик нишон метӣ, полный умедмона канди кал. Бародар, то он вақте ки ман зиндаам, дар моҳи шумо хор наме. Аллоҳ моро нигаҳбон боша. Бародар, ту ки туро як бандаи оддии ҳамраҳи ман борӣ, як инсони хокӣ. Аллоҳ Муҳаммад. нигаҳбон боша, Аллоҳ ҳамамонро барои рост ҳидоят кунад. Мо такя ба он зоти пок мекунем. Ягон на сағирӣ кӯчаш моро, гуфтию гапо, ёрдам карда метавонаву на одамои ва мақомоташ, гуфтияму гапо. Вақте ки Аллоҳ имтиҳон кунада, вақте Аллоҳ хоҳад, дар имтиҳони Аллоҳ дучор шавӣ ку, ин чизо ягон чиз пасад намекунад, бародар. На бародар ёрдамат мекунад, на ҷура, на рафиқ. Фаҳмидӣ? Фақат такя ба зоти Аллоҳ кардан дар кор. Пастиву баландишда алҳамдулиллоҳ, шукр гуфтаву ба пеш. Фақат главный такя ба ягон кас накунен. Ҳами ба ҳамед як кас шидем ку, ҳами ҳаёт дам, ин бизнес дам ку, ман як чиро фаҳмидам: ба ҳамед як одам шиди ку, мисол, на э меги: хай, на я тағам аста, ёрдам мекунам. Да чиво ман мехе мотиватсият мемурад, тупой мешӣ, чӣ мегӯянд, ландаҳур мешӣ, ландаҳур. Дар ҳамин жизнь ам боша, ҳамихе такя ба ягон инсон кардан дар кор нест. Ба Аллоҳ такя карад, бисмиллоҳ гуфта рафтан дар кор ба пеш. Добрый человек не дар Доғистон. Ман як ҳиҷома дорум дар чи аст, дар Москва, як сайга ба додарам кушодагим дар шаҳри Санкт Петербург. Тамом, дар ягон ҷо дигар надорум. Мо чӣ гапай? Бале. Дар ними Бобоҷон. шаб дар ними шаб, ҷура, барои кало эфир кардем. Хушхабар барои калҳо: кадом кале ки мехоҳам мӯи сар часпона, мӯи сар бурора, мӯи сар дошта бошад, эфир барои ҳаваё. Бобоҷон, шумо да э бародар, ай мардуми узбек ёд гирен. Хоксориро, ҳурмати якдигарро фаромӯш накунем. Илтимос, иншааллоҳ, баракатша мебинем. Бародарҷон, алҳамдулиллоҳ, гуфти ҳамун гапо, ки ҳамин семья без уродов не бывает, мегӯянд. Дар байни ҳамун узбекорам бо ҳам ҳамин уродое ҳастае, ки як ҳодиса лекин шумо ба ёро намебинед. Шумо фақат худкуши бегонапарваред, фаҳмидӣ? Худира мекушену бегонаро парвариш мекунед. Ин дуо рафтагай. Шоир мегӯяд, ки мо зиндакуши мурдапарастони замонем, бемеҳртарин тӯдае дар рӯи замонем. Мо қадри самимияти инсонӣ надонем, мо ташна намоем дили ғамзадагонро, азбаски забонтеғу забонтиру замонем. Фаҳмидӣ? Давомаш як дунё қашбаса, як нуқта бас аст, агар шуур аст. Давомша гӯ, варна чу чароғ пеши кур аст. Аллоҳ ҳидоят мекунам. На самом деле, ака, аҳамият додагӣ ҳами мардуми ҳами чиза аҳамият додагӣ, ака. Чиша? Нигоҳ куда, ҳамин Инстаграмда ки ҷо як дангу девона, дар Ютуб ки ҷо як дангу девона, просмотрошон миллион миллиона, лекин ки ҷо як бародаре, ки дар роҳи ростай, хизмат ба мардум мекунад, гуфтию гапо, холисай, барои Аллоҳ хизмат мекунад дар мардум, на дастгириш мекунанд, на барот сангш мезананд, на барот мебаранд, паси панҷараш мекунанд, мебаранд, гуфти, ҳамин хеле мекунанд, ки ҳамо одама хор хоки замин мекунанд, мепартояд, шарвалдаш мекунанд, мепартояд. Фаҳмидӣ? Ана ки ҷо як данг девонаву як раққосаву як ҳофизай ва ёро дастгирӣ мекунанд ва ёро ба пеш гуфтаву ҳамин чӣ мекунанд. Ман ҳамин да ҳайронам да, бовар кун. Ҳамин ҳамин солҳои 2017, хайна, 2017, 18, ки ман мисол ҳамин Ютуб, ау пеш ВКонтактиву Одноклассник буду, фалону фалон, ай ҳамун давро ҳамин инагда хулоса мебарорам. Бовар ка, акаку, фақат худкушем, ба худо. Ҳамин ки ҷо як бародаре, ки хизмат мекунад, мес мешавад, туҳмат мекунандша, ҳақорат мекунандша, эфирош медурӯи, ҳақорат, видеош медурӯи, ҳақорат, иними туҳмат. На зан мемонандша, на хоҳар. Не ки эфирои ӯ ҳофизо медурӯӣ, ба пеш фалонӣ, ба пеш Матин Пирзода дар майдон сал тозаесай, мегӯянд, ки тоҷик бояд бипарад. Матин паридана ёд гирифта, ба пеш мегӯянд: «Матинҷон, салтои пиштагӣ гир, пешакӣ гир». Фаҳмидӣ? Ё ки я беақл дига фақат ҳақорат кара мегарда, дар любой видеош, любой историяш, любой ҷош ҳақоратай. Нигоҳ мекунӣ, видеош миллион просмотр дора. Гуфтиу гапо, ки ана ҷура, ана михеле аламом тоза шидак. Мега: «Ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кард, он ошно кард». На самом деле, ака, аҳамият метаҳем. Ами ин ман айними зиндагии худам, ака, ба худо, даври ҳами стройкада кор мекардам, бачаҳо қатим ҳам бригадада якҷоя кор мекардам. Ман аз ягон туш, ба номи Аллоҳ, як рубл зиёд намегирифтам. Даже ку ман кам мегирифтам, зиёд не. Бачаҳо ҳар рӯз эфиромда ҳастанд, мебинанд, медонанд. Қатим ҳамин қасол дар Россия кор кардагиан медонанд, ман аз ягон инсон як рубл зиёд намегирифтам. Даже ҳам пуле, ки медоданд ку, мемондум: «Ҳақтон чанд сум?» Калькулятор қати ҳисоб мекард, ҳама пули худша мегирад. Гуфтию гапҳо, ба ҳаққи хидмат ҷудо мекарданд, медоданд. Ман не ки ҳамун давра ман аҳамият додагим, ака, ҳамин даст дар касе расид, ба номи Алло, дар ҳамин даст туф карда гӯем. Бовар ка, ака, касе да салом мекунӣ, қатиш даст, мақсадам ки инами на устоай, на ҳеҷ, мебиёриш, дар барат мегирӣ, кор мекунад, усто меша, ёд мегира. Як рӯз мефаҳмӣ, хиёнат карай, ё хиёнат дар пулат карай, ё хиёнат дар молот карай, ё хиёнат дар ягон, умуман як хиёнат мебинӣ да. Ман ҳамин да ҳайрон мешавам. Редко, редко одамеш ҳамин содиқ, холис пайдо мешада ай байншон, ай байни 10-та якта да гӯям. Ҳамхел. Саъдиё Шерозиё, таълим наде бадзодро, бадзод агар доно шавад, санге занад устодро. Алайкум салом ва раҳмати худо, бародаро. Парвардигор ҳамаи моро нигаҳбон бошад. Бахши ки салом то гуфта натонистем, дар ҳолати гапзанӣ Исмоил алайк салом гуфта натонистем. Ҳамҷа якта Муҳаммад Абдулло нависта истода, ки хоҳари, апаи, бародари, шӯхӣ накунин, эфир аст, бобоҷоно, бихӯрам ба марами гапҳо хуб нестанд ами. Я одам гуфтеса, ки ки бобоҷон, гапа ту гир, мега, Исмоила гу хаф куна, ки оли мега, хевера ба гудакиёш сар мекуна бо. Кадме дар эфирот гап бидайда. Ай гудакиёш сар мекуна. Алло, меҳрубон нигаҳбон морам. Исмоил ҳозир, ҳар кас аз худаш намонад. Не, яко Исмоил Маликов, ҳар кас аз худаш намонад, ба мақсади гап не, ки ёрдам накунӣ, ёрдам кунӣ. Ҳама вақт ёрдам кунӣ мардуми ҳамин муҳоҷира, дар куҷое бошӣ набошӣ. Шумо ба хотири худо кунев раве. Вай аҳамият шунатӣ. Ҳамин хубӣ кардӣ, дар об парто мегӯянд ку, ҳамин гап беҳад гапи калонайда, бовар ку, маънои ганда калон дора. Ҳамин хубӣ кардӣ, яъне ки фаромӯшаш кун, фаромӯшаш кун. Ҳамун чиз дар об парто мегӯянд ку, маънош об буғ меша, ҳаво мебуро, гашта борон меша, бо ба замин мефуро. Бо як рӯз гуфти ҳамун гапо, ҳамун хубӣ бо гашта як ҷода не, як ҷо дар болои сарат мечака. Гуфти ҳамун гапо, бо ҳамун хубие ки карагӣ ку, ҳавай бармегарда. Ин бовар ки бармегарда, ака. Як одам қатъи, ака, соли 2018 вале гуфт, ай гудакиҳош нақл мекунад, соли 2018 охираш буд, ака, 2019 буд, ҳамин буд. Ай Тоҷикистон автобус қатъи омадем, ака, фаҳмидӣ? Нигоҳ ку, ака, ака, ҳозир ҳамин дар об партоша, ака, ман ҳами ай ҳаёт гумда. Соли 2018 автобус қатъи ай Ленинобод, ман ай Ваданасос то Ленинобод омадам, ай Ленинобод автобус қатъи омадем Россия. Ана шиштем, то Узбекистон омадем. Узбекистон бо як мошини дига, як автобус дига доштем, то Қазоқистон омадем. Омадем, дар Қазоқистон, ҷура, дар ҳамин Қазоқистон 2 сутка истодем, фаҳмидӣ? Фирев кард ӯ ширкате ки бовара буд, монаш фирев кард мона. Дар ҳамин Қазоқистон 2 сутка истодем. Ҳамун бародаре ки қатимон омада ҳамунҷа, ҳамун бечора як-ду сум пул ҳамун кадоме қарз карда буда ё ҳамун пули автобуса дода буда, дига дар дасташ ягон сум пул не, ака, фаҳмидӣ? Баъд ҷура ҳамин остаг омад, дар бехи гӯшум гуфт, ки мақсад, э, астағфирулло, дар бехи гӯшум нагуфт, ҳамин хӯрданӣ файродаш мекунад, ҳама чизе дора. Хай, мебурора, уҷа савғотиёро мебурорем, мебинем. Э, бача, биё гир, биё гир. Ҳамин дур мекунад, ахча намехӯра. Не, не, акама, ё ки мехеза, намозхониро сар мекунад, мо хӯрдана сар мекунем, ва сразу ҷои намоза мепарто, намозхониро сар мекунад. Ба ҳамин ман худам, ба ҳамин худам, хулоса, ман бародар ё пул надора, ягон чи. Мақсад, ҳамин як бор, ду бор ҳамин кард, ман уже фаҳмидам. Баъд файродаш кардам, гуфтем: «Иҷа шин, бародар, буроварам чизи чораро». Шиштем, хӯрдем. Хайр, бо гуфтию гапо, дар ҳамин раҳ чизе ки мегирифтим, ӯ бародардам, як бародаре ки қатим рафиқ шудам. Омадем, дар котельный метро фуромадем, ака, фаҳмидӣ? Дар котельный метро фуромадем, ай котельный буромадем. Хай, ӯ автобус то ҳамун ҷора меовард. Баъд ай ҳамун котельный ман бояд то Московский вокзала меомадам. Омадам, ай Московский вокзал омадам, билет гирифтам, ба ҳамун зал ожидания Московский вокзал да шиштам, ки ваям ҳамун ҷо яке дидум шабо. Э, бача, гуфтам, ту чо кари иҷа? Гуфт, ки ман Питер бояд равам. Гуфт, ҳамин ҷо як, гуфт, як ака бояд пул биёрад тия ман, фаҳмидӣ? Ҳай, шиштем, ӯ бародар оварам, пулша додан, омад, ба ҳамин Питер омад. Ай байн ин ака то бо ба поезд омадем то Питер. Ин ай байн, ака, 2018, 19, 20, 21, ҳамин хел гузашт. Ҳамин вақте ки ҳамин тиҷорат, мисол, сар кардам ку, стройка иси гузаштам, гуфти ҳамун гапо, ҳамина сар каранда, ака, Аллоҳ шоҳидай, ҳамун хуб, ака, вай хубӣ буд, намедонам чӣ, ҳамун коре ки кардам ку, ҳавай дучанд омад. Ҳамун одам ҳамин саркардагӣ, ҳамин корумда дар ман 600 000 додагай. 600 000. Ҳама одам дар ҳамин ҷа корош тенҷ шудагай, мошини дакадан, гуфтию гапо, ҳама тарафа ҳоли тенҷай. Ҳама одам мана кӯмак кард дар ташкил кардани ҳамин корум. Ина баъди чанд сол худаш омадагиай, гуфтагиай, ки Исмоилҷон, ягон хизмат боша, мо дар хизматем. Мисол, нувай гашт омад бо ранги ҳамин бори як дунёи дига хубӣ. Бас, боз сухан ба шумо, ки ман бисёр гап задам. Бародар савол дода, ки бобоҷон, дар ҳиҷомаи шумо чӣ дохил мешавад? Дар ҳиҷомаи Москва фитобочка, душ, массаж, банкҳо, айхидму ҳиҷома, ҳама хизматрасонита мекунанд ва ном таву номри телефонта менависанд. Чӣ занон набошад, чӣ мардона. Занҳо барои занҳо, мардҳо барои мардҳо, отдельный кабинетҳо. Баъдан, иншоалло, дар ҳолати қуръакашӣ номи ҳамин инсон ғалтид, ҳаҷи фарзӣ аз ҳисоби фоидаи ҳиҷома меравад. Бо ягон қимор пимор нест. Айҷа занг назани, 2,5 ҳазор парто мумкин дам дафтарун тавонависи. Итари гап хабар нест, бародаро. Хуб, Аллоҳ маро ҳидоят кунад. Агар саволи мо монд, рафт. 2500 рубл да ҳама ин медроя, бародаро. Ҳама 2500 рубл гуфтаистам. Мара модератор моне, Муҳаммад Абдулло. Ту кадме ҳастӣ? Ошиқ пошиқ хомшида модератор намра чор накунӣ, ҷай одамо бинависам. Ака бобои, ассалому алайкум. Номерои шумо ва номерои бобои Лангарӣ ба ман гӯед. Дар ин эфир гуфта намешавад номеро. Дар агар ки кори муҳим боша, илтимос, дар ҳам корхонамон занг занед. Пага рӯз шава, иншоалло, қатъиан суҳбат мекунам. Апай Алинае ки фаҳмидӣ, хабари хуш чист? Хабари хуш ҳамин аст, ки ҳар нафаре кал ҳаст, мӯи сар надорад, агар дар Москва 140 ҳазор, 120 ҳазорша барои мӯи сарчаспонӣ мегиранд, дар шаҳри Санкт Петербург 100 ҳазорша мегиранд. Агар 70-80 ҳазор боша, 50-40 ҳазорша мегиранд. Биёе, хуб, ба он хотир ба дили пур бире ҳиҷома кунед. Ҳиҷомаи Питер бугӯ. Ҳиҷомаи Питерам ҳамчунин аст, барое ки ҳиҷомаи Питерму душ надорад. Фақат ҳамаш хуб аст, душ надорад, бародаро. Суханое ки бародар кадести 630 ҳазор не, раҳмат, бародар кадести, раҳмат ба сухани раҳмат барои ами автобус омад. Сухонаи капнист ба ман ватсап дар кор. Охи, пага занг занӣ, эфирда мара пайваст кунӣ. Зайдуллои Деҳоти ТВ, дар телеграми Бобоҷон 88 медурой, ҳамин ссылкаи эфира дар ҳамонҷа партагием. Бидро, ба воситаи ссылка инҷа суҳбат кунем. Ака, бугӯ хабари хушта. Ҳозир гуфтам, Темур, Темур бос барои ки 40 ҳазор скидка бимрам. Кем Рамазон Сафаров ке бимрам нависесеқа? Шогирдта. Шогирдам кияй? Шогирд монай. Шогирд монай кияин? А и Рамазон, Рамазони дроз павор. Бимбирам, Рамазон. Парикмахер ҳамин гап ма набурал, ин гап безеб бад буровад ба худо. Беҳад гап безеб гуфту. Чим нафаҳмидам, чӣ гуфтӣ? Рамазон гуфтум ку. Номерои бобои Лангарӣ чандай мегӯяд? Номерои бобои Лангарӣ аҷа гуфта наметавонам, бародар. Охи, дар эфир бугум. Вазъияти Москва чӣ хеле каде ки кадимет ки чӣ дорӣ, патент матент дорӣ, тенҷай надошта бошӣ, қинай. Бародаро, ҳуҷҷатакотона дуруст кунен, бовар кунен, бовар кунен, ҳуҷҷатотона дуруст кунен, бародаро. Беҳуҷҷат нагарден, беҳуҷҷат кӯшиш кунен. Гуфтиу гапо айдари Ман хонатона шахсера бурам. мешиносам, 6 сол шид беҳуҷҷатай. 6 сол шид беҳуҷҷат кор карда истода. Худо на қапанаш, на қапиданаш. Аммо вая ба қапан чикор кунад? Вая бояд депортатсияш кунанд, ё ки штраф кунанд, ё ки роиш кунанд. Ба хафа меша, моро рис кунанд. 6 сол ту беҳуҷҷат бигардӣ, ин дар ҷое ягон қонуна ки дигар риоя карда, дигар намедонам. Ман лично вая мешиносам. Ман ҳамрӯз Ҳами ҳуҷҷатотона, главный ҳуҷҷатотона дуруст кунен, ки бовар кунед, ӯ замоне ки беҳуҷҷат мегаштену чи, ман худам ина яктиш, ман акай Бобоҷон хушум, ман як ҳаёт, ман якум бор ҳами патент, патента дар ҳуҷа кардам, 6 моҳ супоридумша, баъд 6 моҳ ҳаёту биродай рӯзи чеки патент супоридан як чиғо да ёду безара 12-13 рӯз уҷа ай рӯзе бояд чек супорум, ай ҳамон рӯз гузашта патентам сӯхт. Ман хай патент хати мегардам, яки Бобоҷон документош қоидавия. Ина и дафъа омадам, патентом, патент ман ҳуҷҷатома ҳамаша қоидавӣ кардам, чтобы ки ҳами бе проблема гарда. Ҳами ҳуҷҷат дошта бошӣ ки бовар ки любой ҷо мери, любой хел гав мезанӣ, гуфтиу гапо кор мекунӣ, дилит пуррай. Охи, ҳуҷҷатотонро дуруст кунем, бовар ки беҳуҷҷат нагардем, ки проблематон мешавад. Асобина ҳами шаво нагарден. Ҳуҷҷат дорӣ, надорӣ, шав набуро. Мардак бурем, бачаҳо, шавгардӣ накунем, ки ҳозир шав чӣ тӯҳмате ҳаста, дар линкто мебандад. Адресҳои кафета бугӯ. Адресҳои кафета. Метро Приморская, Железноводская, 68, қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. Ҳами дар мебурои, дар картохонаш медуро метро. Ҳами дари метро мебурои, ҷои мо боло, якум этаж пловхаус, поён подвал қурутобхонаи Исмоили Тоҷик. Пловхаус мисол дар баландия, мо дар пастӣ. Ба ваё пастӣ намезебад. Мегӯяд ки мо бедокумент мегардам, шери нари. Бародар, таъриф накунед, ҳеҷ ҷои таърифш нестай, бародар, бовар ки ҷои таърифш нест. Бале, мӯи сар буромад, бародаро, мӯи сари ман. Ҳиҷомаи Исмоил Тоҷикам дар метро Приморск, манам я реклама кунам. Худаш ҳиҷома мекунад, ҳиҷомагар худаш. Ҳиҷомаи Исмоил Тоҷик дар метро Приморская, Железноводская, 68, 2000 рубл, фитобочка, массаж, банкаш, ҳамаш дар ҳами 2000 рубл дохил мешавад. Инчунин, бародаро, танҳо метавонед сачоқтона пуштора кунем, биёед. Авиакасса Исмоил Тоҷикам дар ҳамин адреса. Ҳам чизе бизнес дорем, накас. Чизе дорем, ҷа батл сар шид. Авиакасса Исмоил Тоҷикам дар метро Приморский, Железноводская, 68 қарор дорад. Ва инчунин, бародаро, доруҳои табобатирам дорем. Шаҳри Санкт Петербург намедонӣ, гирифта. Акай Бобоҷон, телеграмма наёфтум. Ҳами Бобоҷон 88 буда дар телеграм, 2600 ё 700 подписчик дорум. Дар ҳамаи бидро ҳамуҷа мезанӣ, мебурой, фаҳмидӣ? Якта ссылка дам, ссылка бизан, инҷа қабулат мекунам. Сачоқшам дар худат монадо. Охи, сачоқ дар худ мемонамон мумкин нестай. Хеле сачоқ қатӣ. Лучше худ дар хонат сачоқ хита биёр, вай хуба. Мега, Бобоҷон, ту чандкунаи, то чӣ? То мулои, то вор, то закон. Ман на законам, на мулоем, на ворам, на кумте. Ман бачаи тоҷиким, ин ҳаминҷа шербачаам. Агар гап дорӣ, биёй пеш, суҳбат кунем. Надорӣ, ай дур гап назан. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ва алейкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ, чунин медроя, муомилаи хуб дорад. Як намуд салом метиҳад, ба худо хурсанд мешавӣ. Инам як бародар охирон Сафархон навиштагай. Ассалому алейкум, ҳама бародаро. Ин ҳамчунин суҳбатҳо карда наметавонед шумо. Дигар нашид, ита реклама кунем, тамом. Хай, чӣ кор кунем, бародар? Бародарҷон, дар мулки ғариб мо якдигарро дастгирӣ накунем, хиёл карӣ русо мебиёянд, моро дастгирӣ мекунанд, ё ки мебиёяд дигар миллат, моро дастгирӣ мекунанд? Мо бояд якдигарро дастгирӣ кунем, бародар. Мо гуфти ҳамо гапо, охи чо плюсҳоро нигоҳ намекунанд ҳамин мардам. Як ҷавони тоҷик, шумо бояд ку бовар кунед, бояд фахр кунед. Як ҷавони тоҷик мебиёд, дар мулки ғариб риск мекунад, ҳиҷома мекушо мисол, ё ки не ҷои моҳи сарчаспониву фалону хеле коро мекунад, умуман як пешравӣ мекунад. Мо бояд вай дастгирӣ кунем. Ҳаминҷа да ина акай Бобоҷон медонад, чанд тоҷике ки ҳастай, ина биё, любой тиша пурс. Ман корхонаҳои авайро ку ино хеле реклама кардагим, ина тоҷик, ина тоҷик. Главный, мо бояд ҳами двигаться кунем, ҳами бизнес. Исмоил, як момента бугумод. Аллоҳ шоҳид, ки тарафи Уфа рафтам, ҳамин нав ба нав тарафи Уфа рафтам, ҳами як ҷо рафтам, чӣ нависагӣ буд? Кафе Душанбе, кафе Душанбе ҳалол, тоҷик бизнесмен. Дурмадам, ҷои намоз ма дод, намоз ма хондам. Ҳамҷа ягон чи нахаридам, просто пештаракша хӯрда будам, ҳамҷа шаурма хӯрдам бобота. Просто ҳами дидам ку, худам роҳат кардам. Ҳами шумо бояд фахр кунед. Дар як шаҳрак мере, як район, мега, ягон чойхонаи ҳалол нестай, ягон чойхонаи тоҷикон меояд, хурсанд мешавад. Ин чойхонаи ҳалол, ҷои намоз тамети, як хел намоз. Бояд шумо фахр кунед, ки бачаҳо мекунанд. Ба худо, ба худо, ина меояд ҳам район, ҳеҷ намеояд. Дар Пятёрочка медрой, хлеб мехарӣ, мера ё сметан. Шукр кунед, ҳастай, бародаро. Ака, нигоҳ кун, ҳамин пеши метро бисёрш мебро. Инами ҷои ман, ака, худут ку, мисол, ҷои ман Як бор ҳамихе аҳамияте, доғистониёе ки ин ми раҳ қатӣ мегзаранд, мебиёянд, намозшонро дар ҳамҷа мехонанд. Ина мисол, кадоме ки иними территория қатӣ мегзаранд, масҷид медони, масҷиду камтар дуртар мемонанд. Ҳамин намозое ки, мисол, ина кадомеш саросимаи метро мебуро, мебиё, сразу ҳамҷа ҳеҷ чӣ намехӯранд. Мебиё, намозшо мехонанд, мебурон, меранд. Ё ки ҳеҷ чӣ намегиранд, мебиёнд, ин ҳумо қашмода бояд бас боша, онумо қашм мебиё, намозша мехона, як ҳафт ҳеҷ як дуо мекунам, мебуро, мера, иномо қашм баса. Ё ки дига эй, охи, накунӣ, бародаро, на самом деле, ба Худо, ин кори шумо не то, худкушӣ накунед, на баро дастгирӣ кунед, наметавонӣ дастгирӣ кара, хаб кунед, бесте. Ҳо, ягон хатогӣ якдигарро дидем, бояд гап занем бародарвор, фақат ҳамон одама худша: «О, фалонҷо, фалонҷо ислоҳ кун». Вақте ки ислоҳ накарда, сахтсарӣ карду, гарренигӣ карду, зурӣ кард, хай, ба ӯ вақт баъд бо дигае гуфтию гапо ба ӯ вақт. А таги хегирем, бовар кунед, бародаро, ин кортон не то. Мега ки шумо Боби, саломат бошӣ, бародарам. Як момент дигарро фаромӯш накунед, ки истифода бурдем, ғариборо шӯхӣ хӯрдем. нест. Мо чӣ ғариборо хӯрдем? Дар ҷои ман набиёе, нахӯра, мера дар як ҷои дига мехӯра, мера як шаверма, як чӣ мехӯра. Ҳамун шаверма 250 сум мешавад, мебиёд, 250 сумда дар ҷои ман як косаак шӯрбои гармак мехӯра, ҳамун пул меша ҳаминам. Ё ки мера як ролтон, як сметана, як батон гира, 300, ман ҳисоб кардам, да, 370 сум, 380 рубл мешавад. Дар 370, 380 рубл мебиёи ҷа, як табақ қурутова мезана ё як фатир шӯрборо мегира, мезана, бас кара мегарда, бо сағали болош мана. Бикунед, бизнес бигзаре, бародаро, бизнес бигзаре, хоҳиш мекунам, бизнес бигзаре, илтимос мекунам. Оҳиста оҳиста бахчое ки дар стройка кор мекунанд, хеле одамои бизнесмен сум кор бисёр мекунанд, аммо оҳиста оҳиста бояд тарафи бизнес бигзаре, бизнесам ҳалол боша, ҳаракат кунед ки Ман, акай Бобоҷон, ман дар стройка ай ҳамин бизнес ма пули зур кор мекардам. Медунам. Некем ҳар рӯз набуд вай. Бале. Як дуюмаш, бародар, бовар кун, ку кор мекардам, кор мекардам, охири моҳ да пула иними дастам пула медиду, медид дастам пула. Ҳамун рӯзу ҳамун рӯз мерафтам, ягон чи худам да ташкилӣ мекардам. Ҳамин хӯрдан ҳамин аввал нағз медидам да, бовар кунам, пула мегирифтам, мерафтам, мешитам, катта худам мехӯрдум, сер мекардам, боқимондаша роӣ мекардам хона, бо пага бепул, бо топ ойлики дигара. Мисол, ҳамин хел, ҳамин ритм буд да. Айҷа кам кам мехӯрӣ, ҳар рӯз мехӯрӣ. Ҳалами қаш хуба бизнес, баъд кори тоза. Мисол, чӣ хел гум, ҳам кори тоза, ҳам вақтш қатӣ. Мисол, ам фарзиятое ки дорӣ, вақтш қатӣ мекунӣ. Бо мисол гӯем, хуба, ба ҳар ҳол хуба, пул баракат дорад, ҳамин ҳам баракат дорад ба худша. Бале, бародаро, масъалаи золотой корона савол додаистуде, то ҳафтоду чанд, то ҳаштоду чанд ҳазора мақсад ҳастае, ки имконияти бурмада рафтан аст. Ая сад чанд ҳазор рӯз баъд проблемато мешавад. Аслан нагири ҳамин золотой корона, баъд аз шумора ман чанд бор рафтам столовый ка. Исмоил шери нарай, саломат мешавӣ, ҳиҷома. Зинда бошед, бародарое ки корхонаи ман омадагианд, мебинанд, ки Исмоил чӣ кор мекунад. Ман, бовар кунед, залда худам кор мекунам. И ҷои гуфтию гапо айбу шармшам нест. Ман худам пешхизматӣ мекунам, аммо офитсиантӣ мегӯянд ку, офитсиант худмам, барое ки ман худам агар дар ӯ зал набошам, худам наҷимам, гуфти ҳамун гапо ки навс баланди бад мешавад. Бояд кам-кам пеши мардума мебиём, тоза мекунам, таваққӯшонро мебарам, мебиём: «Ака, чӣ биёрам? Чой биёрам, авқот биёрам, чӣ хизмат?» Ҳамашон медонанд. Зали ман дар ягон кас кор намекунам, фақат худам кор мекунам, додарам, тамом. Ман ягон зани бегонаро дар ӯ зал, гуфтию гапо, коргар гирифтагӣ нестам ё ягон одами дигар кор намекунам. Худам кор мекунам, чтобы қати мардум муомила кунам, плюсу минус ма мардум ай нуқтаи назари мардум дид бояд ман бинам. Баъзеш мебиё, хатогиёма мега, мегӯм: «Акаҷон, қабул, ба ҷону дил, иншаалло ислоҳш мекунем». Туғри, бехато ҳеҷ ка нест, ҳама хато дорад дар зиндагӣ. Хатогиро мегӯям: «Қабул, бародар, иншаалло ислоҳш мекунем». Тамом, рафтем. Мардуми Бадахшон, зинда бошем. Исои Усмон, шумо дар кадом шаҳре бекоре? Ака, дарди сар азоб мекашӣ, бобоҷон. Мешава ҳиҷома кунӣ? Бале, сарта кар ки, добрый человек, сарта кал ки, рав, иншоалло, ҳиҷома гир. Аввалш Парвардигор аз ҳисоби хуни мирдагие дар таи пӯст ҷамъ мешава, аз ҳамаи боша, иншоалло, шифо меёбӣ. Фақат барои пешравии якдигар дуо кунем. Нависонда ки ака Исмоил, як гапҳоро мезанӣ, шаурма нахӯре, биё шӯрбо хӯре, шаурма хӯрш, биё охӣ. Мисол, ягон кас ташна ҳаст, мегӣ ки биё нон бихӯр. Не, бародар, шаурма хӯрш, рава шаурмаша хӯра. Охи, бо вай ба ихтиёри хича иш кара маҷбур намекунем ки мо ягон каса то ҳозир ай берун кашида даруни корхонамон дурварагӣ нестем, бародар. Ай тафш гирифта бошем, э, не, биё ҳамиҷа дуро нагуфтем ягон бор. Вай ихтиёр дар худшай, бародар. Саид Муҳаммад Саид Саид Акбари биро, саломат бошӣ, раҳмат барои гапҳои хубат. Ҷои кор ҳар ду равм, садсола шавед, саломат бошӣ, беҳтарин одами, раҳмат. Ман мегӯм, худам ҳиҷома кунӣ, бобоҷон. Ба ҳазур, иншоалло, ҳамин Москва омадам, биё, иншоалло, ҳиҷома мекунам. Зайдуллои Деҳатиёи, акай бобоҷон, се бор дуромадам, қабул намекунӣ. Охи, ҳозир Исмоил гап зад истода, бародар, дуромада намешава. Ҳозир иброя, баъд иншоалло. Шери нари. Душмон намекунам. Аллоҳ ҳидоят мекунад, бародаро. Бародаро, чи туҳмат, чи сахтиҳое дар сари ман омада, Аллоҳ шоҳид, ки ҳама ҳамин пас сар шуда. Аллоҳ ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Ҳасбуналлоҳу ва неъмал вакил. Сабр кардан, ҳамаш мегзарад. Сар сиёҳ шуд, уже сар мебурояд, иншоалло, бародаро. Сар мебурояд. Мега, ман соли 2021 омада будам, панҷсаду Масъалаи золотой корона мега. 3 сол мешава, надодам. Э, бача, нахотай 50 000 сас те, бародар, обязательно вай қарза кам-кам расчёт кун, як кор ку, вай расчёт ку, ки вай бовар ки безеб меша вазъияти. Мага ҳеҷ кас қатъи сабур зано ҳеҷ каса нараста. Ё туҳматан дар ҳаққи ӯ хоҳарои дар нист калад. Уҷа шахсои ба ҳар бародаро илтимос, илтимос, бародаро, туҳмат накунед дар ҳаққи ӯ склад. Уҷа модаро қатъи чӣ мегӯянд, келиношу шавҳарошу кор мекунанд. Бас кунед, аз Худо битарсед. Ҳоли як гапа бе ман ҳаминҷа гав занам. Кадоме ки аз золотой корона қарз гирифтагия, мега, граница гузашта меша, ҳо, граница мегузари, мери 100% хона. Неки ай Тоҷикистон меран, ай хонаат мегиранд, мебаранд. Агар ами пули серьёз нашида боша ку, ама даруни ҷога ки ховуд мебаранд, та қарзака расчёт мекунӣ, бародар, ба ҷонат халос меша, пули серьёз набоша. Ҳозир яку пулои серьёз наша қапидагиан, оли оста оста ку хиёл мекунам, ами рафтан гирам, пулои майдарам аймуҷа ҷамъ мекунам, мегиранд ая дасти одамо. Ту дар оҷа паспортут ҳастай, даният ҳастай, ҳамаш ҳаст. Ман чанд тара медонам, ки ай Тоҷикистон пули золотой коронаро дод, пули калон буд, додак метиҳ. Хабари хуш, бародаро: ҳар нафаре ки дар шаҳри Санкт Петербург ҳасте, мӯҳои сартон рехтагиам ба сабабҳои гуногун, метавонед дар 100 000, ай 70 000 то 140 000, 40 000 скидкатон мекунанд. То динара 20 ҳазорӣ аз номи ман буд. Аз ин бегаи манам калони ширкат занг зад, ки эълон ка смело, 40 000 аз номи ту биёд, 40 ҳазориша скидка кунӣ. Мақсад, сараш ду этап мехӯрад, ду этапа дар 100 000 мекунанд. Биёи мӯҳои сарто бичаспонед. Бачаҳои туркменанд. Ин шансҳо на ҳама вақт меояд, аммо шахсое ки имконият, шароит доре, шахсое ки, мақсад, барои ҳамин сум доре, баъд наре ая ҷо қарз кунӣ, ай золотой корона мӯи сар бичаспонӣ, боис қарздор ша, баъд бикованад. Ба он хотир ҳаракат кунӣ, кадмин имконият дорӣ, бародаро. Охи, нигоҳ кун, бародар, ами як гапе мега Исмоил, рӯ тасиё накун. Охи, нигоҳ кун, ӯ мардак банк сохтай, ақлиш ка чиз намегира, ки тра ёва вай система мехед пра. Оли ҳози хай, бо майли, ина ман, ина ман гав назадам, бо мебинем. Ҳамин Муҳаммад Абдуллоро смс ша ҷавоб бугу, кадме як бор бугам ман. Ҳамин Абдулло Муҳаммад як бор. Муҳаммад Абдулло чия охи, он ношигӣ мега. Муҳаммад Абдулло шуморо нағз дидааст, бобоҷон 88, мехоҳад ҳамроҳи шумо мисол оила барпо кунад. Чӣ гум дига, шуморо нағз дидааст, мехоҳад ҳамроҳи шумо оила барпо кунад. И бародар номи аккаунташ хеле нависондагӣ, вале худаш занак будааст, зан будааст. Рӯзҳои наздик меем, иншоалло, Москва. Бародарои азиз, ҳамин рӯзҳои наздик хабиё гапа нагирезонам. Гуфт ки кадоме ҳасти, хоҳари апа, ҳар як мард бояд як зан дошта бошад. Илтимос, ман зангир пангир нестем, причёскам хушрӯам шуда, ҳеҷ зан намегирам. Нигаҳ кунед, ҳамин рӯзҳои наздик 15 декабр бой ҳастай, ҷанг ҳастай, яъне ки ҷанговарои худмо иштирок мекунанд, бачаҳо Фаридун Одилов, мақсад Анис ё. Илтимос, одобу ахлоқи тоҷикия фаромӯш накунед, илтимос. Як бародар нарасонда, якдигарро дастгирӣ кунен, эфир ҳар рӯз кунен, роҳҳои корро якдигартонда нишон тиҳем. И Москва, и дунё ҳамаш гузаронай, фақат як некитон дар ҳаққи якдигар мемонад. Бале, беҳтарин сухан, бародар. Охир роҳи кор иними коре ки ман мекунам, ҳамин ҳеҷ қиндӣ надора, роҳи душворам надора, бародарҷон. 50 000, 100 000 дошта бошӣ, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гӯ, тиҷората сар кун, интернет магазин кушо. Ҳамара чизи зури зур бозори интернет, интернет магазин кушо, иқа футболка, иқа спортивка ё ягон дорувои табобатӣ ё ки либоса ё кроссовки ё як чи гирифт, як чи гирифт, реклама кара, фурӯхтан гир. Шохӣ е бача, 10-та кроссовки гир, дар болош 500 рубли мунӣ ё 400 рубли мунӣ. Мисол, кроссовкиро 2000 гирӣ, 2500 фурӯшӣ, 500 рубл кор мекунӣ. 10-та гир, ай 10-та ина худаш 5000. Гуфти гапо, оста оста ҳамаш меша. Сар каран, главный тарса ай дил дур каран дар курай. Риск, ҳамин бародар, риск мекунӣ, тарса ай дил дур мекунӣ. Ҳамин тарси дидон ки бой додӣ. Як чиз дигара мегӯм: кадоме дар аввали кораш фикр кард, ки охири кораш банкрот меша, ӯ аллакай банкрот шудага. Ай ҳамун лаҳзае ки фикр да омад, ки эй, ман банкрот мешавам, аллакай уже банкрот шудагӣ, тамом, метавонӣ накунӣ ӯ корро. Дунёра кори чия, э бача, интернет нигоҳ кун, ина як бизнеси осонак, бизнеси зури зур. Ман гум шумо дар бизнеси зури зур, ай ҳама бизнесе ки гӯем риски чӣ дора, Авито. Ай Авито, э бародар, як намуд бозори калонае ки спокойно рӯзашда севним, 4000 кор мекунӣ. Ман дар Авито бизнес карагиам. Ё ки Телеграм, интернет магазин дар Телеграм мекушоӣ, дар Инстаграм мекушоӣ, пули зурае ки. Хуб, иҷа бародар гуфта ки як бор ҷа бифаҳмон, масъалаи мӯи сар чӣ хел скидка шуда. Ҳар нафаре, мисол мегӯем, дар Москваи, дар метрои Некрасовка дар Москва ҳаст, 140 000 та уҷа мегиранд. Вақте мехезӣ, мебиёй, мисол мегӯем, гуфти Исмоил, 2000 дар поезд, 2000 аз 4000 аз худ мени, зато дар иҷа тра дар 100 000 мегиранд. Ту уҷа 38, 35 000 чикор мекунӣ? Автоматӣ каса бур мекунӣ. Биёй дар иҷа бикунӣ, ба хотире ки дар Москва потоки одам бисёре барои мӯи часпонӣ, дар Питер камай. Ба ҳамон хотир 40 000 арзун карданд, ки мардума исм биёранд. Биёй дар иҷа бичаспонӣ, кадме дар Питери биёй, фаҳмидӣ? Э бача, 35, 40 000 залал карда. Ба як чизи дигар нигоҳ кунеда, бародар, ҳамин бародарое ки гапҳои чиз нависондасе, ношигитон шавад, даф шавед охи ҳаминҷа. Ҳамин қамо гав зесем, и дромадай дар инҷа чӣ нависондасе, нигоҳ кун. Як чиз айда, нигоҳ кун, бародар, раҳш бисёрай, фақат главный тарс ай дил дур мекунӣ, ҳаракат кардан дар кора. Гуфти ҳамун гапо, як блогера ку мега, 21-а бардор, мега, ӯ ҳаракат ка, ҳамаш меша, мега ку. 21-а набардор, калара корфармон, калар қатӣ. Агар, бобоҷон, дар ватан арзона, 8000 сомонӣ. Бародар, ман ягон ширкате ки мӯи сар мечаспонад, пас назада истодам. Ман кор надорам. Ман ҳамин бачаҳо гуфтанд, ки мӯи сар тра мечаспонам, реклама кун. Ман мӯи сар ма гуфтам, бичаспоне. Бироя ба реклама. Ин ҳамун мӯи сарам бурмад. Исмоил ино дидан. Уже уверен, ай 100% 10% уже бурмад. Уверен, ман рекламаш дорам. Ман гарантия гуфтаистам, ман гарантия, хезе биёи, бачаҳои туркменанд. Тамом. Раҳмаҷон, чӣ савол буд? Бобоҷон, суми масҷид киҷо шид? Суми масҷид дар қиёмат мебинӣ. Ҳамон одами гапи безеб менависа, мезананд, чорниш кунед. Охи кадмията я чор мекунед. Раҳмат. Гӯш кӯ, ака, Аллоҳ шоҳидай, чем дар ҳамин Россияра ку, дар Тоҷикистон имконияти бизнес кардан бисёрай. Дар Тоҷикистон пурри ҷое ки метавонӣ дар онҷа бизнес кунӣ. Ҳичи ки натонӣ, панҷта бизичара мегирӣ, чор қачақати сар мети, айлоқ дод ё ки гӯспанд мегирӣ, аз панҷта 10та карда рафт. Хайр, мурдагиша сразу ҳалол мекунӣ, мехӯрӣ, ҳалолам накарӣ, хайр кун. Ҳамин бизнеста диди ки тарафи поён рафтестай, бародар, банкрот шудеси, сразу хайр кун, бародарҷон, холисан лиллоҳ хайр кун. Иншааллоҳ, хайр ҳам бараката зиёд мекунад, ҳам молта зиёд мекунад. Як додӣ, ду мегирӣ, ду додӣ, чор мегирӣ, чор додӣ, ҳашт мегирӣ. И бародар, диди бузод мурдестай, ду тишаккӯш тақсим кун, мебини, ай рӯи баҳор дугоника зоидан. Дар Тоҷикистон имконияти бизнес ҳичи ки натонисти, як замина аренда мегирӣ, ришқа мекорӣ, ришқара мегирӣ, чор дарав мешад дар як сезон, ришқа мефурӯшӣ, мегардӣ. Ришқара медонӣ? Ришқара медонӣ чия? Беда, беда. Алаф, алаф, ду бор, се бор метурӯшиш. Раҳмоҷон, салому алайкум. Замина мегирӣ, тамом. Бародар, зангшон бизанӣ. Аммо ман пагаози, иншоалло, дута барои гуфтан ки чӣ мекунанд, Аллоҳ ҳидоят кунад. Гуфтан, пага барои ҳисоби дидгоҳи ислом чӣ мешава ҳамин мӯи сарчаспонӣ, ду да домулоро ман монтаж кардам, пага видео шавем. На самом деле, охи, мега ки ака Исмоил да ёдтон ҳастай, як блогер шуморо кал гуфта буд, чӣ хел гизала шуда будӣ, хести гуфтиш, ман нафаҳмидум, калу вай халда. Охай, рост, ҳамин мӯи сари ғавси манам блогер баъд девонай чия, бародар, мега Исмоили кал. Э, баъд мегуфт, чашмота мебари, соз кунӣ, зрениш кам шудай, чӯб намедонам, ё вай путат карай сари мана да ягон ҷо, мега Исмоили кал, ин мӯи сара би, алҳамдулиллоҳ. Бародару, ман Питер реклама омадам, реклама ҳамин ширкате ки мӯи сар мечаспонам, ҳамин ширката реклама омадам, фаҳмидӣ? Мардуми Чорку, зинда бошен, саломат бошен, мардуми Чорку. Ака Исмоил мега, пештон биём, иқадар насиб, рӯзои наздик як бизнес мекушоем, э чи, курс. Акай Бобоҷон, выдворение шидем, гаштем суда. Акай Бобоҷон, биё, мардак, бори як курси бепул кушоем. Ози, ози, ҳами бачаро ҷавоб дитим, ин дафъа ҳақорат мекунам. Акай Бобоҷон, выдворение шидем, гашта суд обжаловать кардем, 17-да суд дорем, юрист гирифтам, якум шанс да суд чи, якум шанс дорем суда бирида, юрист аз тарафи корхона гирифтанд. Нигаҳ ка, бародар, ҳаминҷа барои юрист обжаловать чӣ, ҳаминҷа дар канали ма бинӣ, Шӯҳрат юрист, ман реклама кардагим, ҳамая занг зани, полный подробности иншоалло шуморо мефаҳмонад, бародари азиз, барое ки ман он қадр чиза намефаҳмам, ростиш, ҳамун юристҳоро ман худам лично реклама кардагим. Исмоил Исмоилов ҳамноми мани ӯ, бародарҷон, чо та ҳами Исмоил Исмоилов ном там фамилия гапо. Кадме шери нара. Исмоил мега, бро, даф шав, қати ҳами кал гап занем. Дига ман кал нестам, е бача, шумо чо кал мегӣ? Э, на самом деле мӯи сар зур буромада. Мӯи сари шол меган, мардум поёнтар назад, поёнтар иҷоз безе меша, барои морщинка қатиба мезанад. Меган, ҳами така баъд ба ҳами қалам мекашам, барои пагарот ки такари ин морщинкаҳо дар ин мӯи сар барам, баъд безе мешавад. Хеле. Ин ҳами морщинка меган ку, ин ҳами ҷинҷакҳои пеш кини, баъд ба ҳамиё мезананд, фаҳмидӣ? Вақте ки и такари, агар ки дар рӯи иё бизананд, мӯи сар баъд иҷа ҷазир мешавад, фаҳмидӣ? Ҳоли аюби рӯйста меёрем, мӯи сар мечаспонем. Нигоҳ куненда, як неъмати Аллоҳа, як неъмати Аллоҳе, ки як мӯҳая барои баъд ай даст додани ҳамина чӣ қадар заҳмат мекашӣ, чтобы ки ҳамина дуюмбора восстановить кунӣ. Нигоҳ кун, эй, Аллоҳро ҳазор бор шукр. Як намуд неъматҳое, ки ба миллион меарзад, дар мо додагӣ. Ҳоли як мӯи сар да чанд сум гуфтӣ нарша? Ман 140 000 шид. 140 000 барои як мӯи сар бироварданаша. Нигоҳ Ой, кунед. азоб. Э, Худованд бепул додаша. Гоҳ хел вақт ку ношукрӣ мекунем. Ай мӯи сар гуфтиам гапо. Ҳоли мӯи сараш баъзе бародаро чашми бино надоранд, лекин Аллоҳ моро чашми бино додай. Бовар кун, ношукрӣ мекунем. Ё даҳон додай, забон додай. Баъзе бародара забон додагӣ нест, баъзе бародара даҳон додагӣ нест. Гуфтиу гапо маҳкама ҳамиҷашон дидагӣ, ҷошон чок шудагӣ, маҳкаманд. Мисол, ношукрӣ мекунем ай ҳамин чизо. Аллоҳро азоб ман, бовар кун, ҳамин неъматҳои Аллоҳ як намуд охи бисёрай мо намебинем да, просто ҳамин чизоро. Як бародар ҳамин дастша дар аппарати макаронбурорӣ задай, фаҳмидӣ? Даст ин хеле макарона дар даруни аппарат медозӣ, намедонам чӣ хеле кара, ки ҳамин даста, короче, печондагӣ ҳамин аппарата то нимҷаша ҳамин майда карагӣ. Хай, духтур бурдиян, духтиян, ҳамин дастшиш нохунош, чиликош, пуликош ягонташ нест, ҳамин хеле шидагӣ. Ҳавай як рӯз ҳамин ҷои ман омад, шиштем, авқот хӯрида, ҳамин хурдеса авқота хурдак. Ман ҳамин хел нигоҳ дорум. Хай, ба гуфт, ки Исмоил, гуфт, чира нигоҳ дорӣ, гуфт. Фаҳмидӣ, ҳамин хел дастша кор мефармона, ки ака аллакай Аллоҳро нигоҳ, ки ҳамон одама ку бо ба ҳамин қадар чиз бо тарзи истифода бурданша нишон дода. Ба ҳамон дасти шикастагиш нона мешикана, чойника мегира, чой мереза, ҳамон хушу кор мекунад, ранги чилик доро. Мисол, ҳамон одам, нигоҳ кун, уже омӯхта шуда ҳамон чиза. Ана мо боша даста чӣ кор мекунем? Дар раҳҳои безеб сарф мекунемша, дар корҳои безеб сарф мекунемша, ба қадри чилико намерасем. Комментариҳои безеб менависӣ, суханҳои безеб менависӣ. Аллоҳ моро ҳидоят кунад, Аллоҳ моро ҳидоят кунад. Исмоилҷон, паноҳи ҳама ба Худо. Бародар, ман саҳари барвақт аст, иншоалло ҳаракат менам бигирам. Худо эҳтиёт ку. Парвардигор кулли мусалмонҳо ва хусусан мардуми мусалмона барои рост ҳидоят кунаву ҳар куҷо боше, сарбуланд боше. Ҳар чӣ кардем, ба хотири Худо, ба хотири мардуми мусалмон мекунем. Бародаро, ҳаракат мекунем, ки ягон каса наранҷонем. Эҳтиёт боше, ҳар куҷо боше. Кулли банда хатокор аст. Ҳаракат кунед, хатоҳои мардумро сатр кунед, барое ки ваъдаи Аллоҳе мегӯяд, ки сатр ки то рӯзи қиёмат ман сатр кунам, барое ки Аллоҳ бандаша дӯст медорад. Иш ҳаромхӯр вай. Зарар дар ҷомеа, ҳамон хатогии ҳамон инсон агар зарар дар ҷомеа боша ку ва яку бояд як бор дар пеши роҳш гузарӣ. Ҳазор раҳмат. Мақсад, ман ай бароварданои худта дар назар надорам. Мақсад аз ин ки аз ту медонӣ, ки ҳар мошенник ё ки ҳаромхӯре мо рӯи экран мебароем, аз назараш як бор, ду бор мегзарем, ки бародарам, корото ислоҳ ку, ислоҳ ку, ислоҳ ку. Ва яке некӣ мекуна, баъд чӣ кор мекуна? Мебурам. Баъзе блогерҳо, ӯ рӯз як апа ба ман як сурат партов, ки дар рӯи экранаш партов. Гуфтам: «Апа, ман намепартом, шумо як видеоча кунед, видео пеш мебеста, ки бигӯм, ки ҳами як мақомота, як кас чикор куна, агар ки ба пеш ма биём, гум, нами апа муроҷиат ё хеш тавори ама, ягон генерал, ягон, мисол мегӯем, домуло, ягон ҳазрата, мега: чо бача ма партохтӣ?» Бигӯм, нами занак шикоят кард, не там та партох. Короче, ман не кардам, кардам. Блогери 500 подписчик дошта, гирифта партай, даро партаеш. Ина дигар бо чӣ гу, апа, ина дидӣ, ки дар як замон ту накардӣ, не дар як сухани бародар кард. Гуфтам: оли ӯ бародари тра кунҷа мурча нагазидай. Якумаш, ки бояд аз назари ҳамон одаме, ки мошенник ш мегӯем, бигзара. Оё ҳақиқат ду тарафа гӯш кунем, аммо наброрем, миллата шарманда накунем. Аммо баъзеош, мутаассифона, хиёл мекунӣ, намекунӣ, мошенник ишо давом медиҳанд. Бисёр шахсҳое ҳастанд, ки, алҳамдулилла, миннат намекунем паси экран. Бисёр мо корҳоро ҳал кардагем ба як звонок, ба як гап: «Бача, айб аст, ягон мо накунем, и дигарӣ мекунад». Баъд мегиранд, корҳоро ҳал мекунанд. Ҳар касе боша, бачаҳо, саломат боше. Қиртобхонаи Исмоил дар метрои Приморский, бачаҳо, биёи қиртоб бихӯрем ҳамиҷа. Як қурутову тоқа нест, уҷа тамоми намуди таомҳои миллӣ ҳастанд. Оши тупа. Э, пага оши тупа ташкил кунем, чӣ хелай? Бегада, обеда? Парвардигор, ҳама оши тупа мени, чӣ мени, пага хиёл менам, охирин рӯз ман агар ҳамун калони ширкат қатъи як суҳбат дорем, пага туғрӣ нагирам, агарам майда майда Москва барам, агар туғрӣ нагирам, бигирам, мумкин як моҳ ман дар инҷа бестам ё ки 10 рӯз инҷа бестам. Аллоҳ лаънат кунад касе хиёнат карда дар моли муҳоҷир, дар моли хонаи Худо, дар хонаи Худо, дар як маъюб, ва Аллоҳ лаънат кунад ҳама чиз. Дар ҳаққи ман туҳмате, бародаро, аз Худо битарсед. Баъзе чизое ки вара рӯи экран ман гуфта наметавонам, агар бигӯм, мутаассифона забонам қоқ мешава, аз ҳисобе ки хеле хатари сахт дора бар ҷону фарзандом. Чӣ ба намефаҳме, э бадбахто? Исмоил, лаб фаҳмуш ки намефорам хафаш кунам дами ахири Чӣ навор. гӯям, ки аз гуфтанам нагуфтанам беҳтар аст. Тамом. Мӯи мӯи ҷулиан. Дидӣ, надидӣ? Ӯ рӯз гуфтум ку, ҳамин Рӯдакӣ агар зинда мешид, чӣ кор мекард? Ба ин шеъроша ҷазир кардаги. Як нақл мекунам: Ҳофизи Шерозӣ дар як хиёбон рафтаиста, як кӯчада гӯем, дар як кӯчада рафтаиста, ки ҳамин нигоҳ мекунад, як усто ҳамин корҳои ман бори ҳамин як хат аи шеър гирифта хондаиста, як хати дига аю шеър, ҳамин ғазалҳои Ҳофизи Шерозиро да мақсад хато каресайда, иними як хатша дуруст мехона, як хатша аввали шеър мехона, як хатша охири шеър. Ба Ҳофизи Шерозӣ иқа гӯш мекунад, ки ҳамин ғазалҳоро печи дар печ карагайда, шеъри Рӯдакиро дар Хайём задаиста, Хайёма дар Ҳофиз. Баъд ҳамин Ҳофизи Шерозӣ ҳамин вай хишт рехтеста, усто, фаҳмиди, ғишт лой қати қолаб да хишт рехтеста. Ҳамин Ҳофизи Шерозиро сараш вайрон мешаву ҳамин хиштҳои рехтагӣ ҳамун усторо ай ҳамин як лав инша мебардора, дар рӯи инш мезанад, мезанад, шикаста шикаставу сим кардаву мера. Ай усто сараш вайрон мешава, нигоҳ мекунад, як девона ҳамун хиштҳоро зада шикаста омадаиста. Сараш вайрон мешава, медаву мера, ҳамин каштали Ҳофизи Шерозӣ меқапа, мекаша, иси мебиёра, мегӯяд: «Ту чӣ кор кардӣ, девонаи чӣ?» Баъд мега: «Ман чанд рӯз хиш рехтем, ин қадар азоб кашидем, ин хиштҳоро ман мақсад фурӯшум, барои зиндагим чӣ кунам?» Ҳофизи Шерозӣ мега: «Сахт расид?» Мега: «Хиштота шикастам, сахтат расид?» Мега: «Ту охи сахтам расид, ту девонаи, мега, хеле мехонӣ?» Ана мега, тира мега, меҳнати мана шикастӣ, мега, ман дам сахт расид. Ами чӣ дарде ки ту ҳис кардӣ, ҳамин дарда ман ҳис кардам. Мега: «Охи чӣ меҳнати туро шикастам?» Мега: «Ҳофизи Шерозӣ манам, мега, ҳамин ғазалҳои мана, мега, ту хондестӣ, ҳамаша шикаста, як хат ай аввалаш, як хат ай охираш, як хат ай шеър, як хат ай шеър.» Ё меге ку бӯи ҷӯи миллионом ядаме ёди чим чи давомша бохтон. Меге, ҳамин корҳо дуруст неста. Меҳнати як одами дигарро қадр кардан дар кора. Мисол, ё ёд гир, пурра хол, ё ки нахол. Ӯ рӯз Тамом. гуфтем Тамом. ку, агар Рӯдакӣ бедор мешуд, меомад, зинда мебуд, безеб мешуд ба. Касе нависта ки дурӯғ нагӯ, дар он вақт заводи хишт набуд. Қолаб қати мегум хиш рехтеста. Намефаҳманд охи. Ҳамин ӯ вақт меган, охи, ҳамин пирамидаи Мисра бибине, ба чӣ соз карагиай? Ақл ягон олим нагирифта истода, ки ӯ пирамидара дар вақти иқ асрҳои аср истодагиай. Мо дар охири замон зиндагӣ дорем. Ӯ вақтҳо олимое буданд, ки ақли мо намегирем. То ҳозира медицина суханои Абуали ибни Синора бурда истияш. То ҳозираш ай шоирову Умари Хайёму ис омадагӣ, ай Имом Муслиму Имом Бухорӣ бурда истодем, Имоми ҳамин Аъзам бурда истодем. Медит ҳамин медицинае ку, ин калимаи тоза, мисол, медидиш арабия мадад меша, фаҳмидӣ? Синаш сино. Синаш и Синои худмона, Авицена, кӯмаки Сино, яъне, фаҳмидӣ, кӯмаки Сино. Медонам. И ай худмона гуфтию гапо. Исмоил, бира даҳмарда шав, ман даҳмардагирам карда. Даҳмарда Ода мешам, илчина ман худам даҳмарда будам, ман нуни даҳмардагӣ хӯрдам. Яъне ин беҳтарин кор аст, ки асабот ором айдими гӯспанди гов мехай. Э, Ин даҳмардагӣ шеваи навбати пайғамбаро буд. Навбати пода рафтем, ҷурат, сангоро ҷар кардем, ай кӯҳ зад бизои мардум, ҳама ҳаром шуд. Як 14-15 та бизи мардума, ҷура, ҳаму гуфта нақл карда будум, ки як муаззими қишлоқ мо медава, макии биза мегира. Баъд муаззим як ҳаёт муаззим азонгӯи қишлоқ буд, боғ дорад, ҳаму кӯҳ боғ дорад. Мо, ҷура, сангоро ай кӯҳ санг ҷар кардаги ягон бор, аки Бобоҷон? Бале, ман. Ай кӯҳ, ҷура, санг ай ҳами бари боло ҷар кардем. И санг да и санг зад, и санг да и санг зад, ҷура, ҳами зад бизо, ҳами биз ҳаво да санг қад мезанаша, биз ҳаво да мепара. Ҳамун бечори муаззим як корчачи иними қак севпӯст кунан, мусафедо мегардонанд қатишон ку, ҷура, ҳами медава, маки и биза ба ҳамун корчача мегира. Ҳа, она тафалон куну мега, медава, маки уча мегира. Гирехтем, рафтем, ними поди қишлоқа задем, ҳаром кардем. Қариб бегаҳӣ омадем сари пода да и разбора, лекин бо ҳами штраф траф иним хеле гапу чап набуд ҳамон вақто. Ҳозир мебуда, ютуб мепард. Ози мебуда, авқа видео мекардана, ки Парвиз ТВ қа бизоро кишта. Хунама сӯхтам. Эй, подавонӣ зураи подара медонӣ, ман чиша нағз мебинам? Бегаҳӣ ай сари пода меомадем ба хона, даам таазизгӣ меомадӣ, авқот тайёр, анаму ҷаша нағз мебинам. Авқот тайёр, бо ман бефара мӯзаҳо тайпод мекашанд, мӯза бӯи ҳафт хар мекунанд, мекашанд, айпод мебуранд, ов гирифтагӣ тайёр. Аввал рав, як овбозӣ ку, биё, авқотак тахир хӯрав. Азизгӣ ки ҳамун бегае ки ай пода пагаиш бо сар меша, хе бузоро, баъд хера бузоро биёр. Пода зура. Ин гапҳоро сағирҳои қишлоқ мефаҳманд. Кадоме дар қишлоқ калон шудагай, медонам ман чӣ гуфтесте. Даҳани мана накое, ки кино сар шуд, мега. Орам хандидам. Мега, ана кино сар шуд. Аллоҳ хайр. Ҳашари чӣ мегӯянд мардум? Як видео кардам, надидӣ? Карда будам дар Дидодам. Тоҷикистон. Дидодам. Ҳашар бедор шидам. Охир ҳамунҷа гуфтам ку, ҳамин тобистоно ай хонатон ки занг заданд, гуфтанд, ки биё, бачаҷон, ёдат карде, биё, боваршо накунӣ, гуфту ва ё мошенникоам. Мебиёӣ, алафдарав, сезони алафдарав, ҳезумкашӣ, бои ҳашароша намегӣ. Ин рӯз ҳашари инай, пага ҳашари вай, ваиш пага ҳашар файро мекунад, ваиш пага. Ай ҳашарравиро ҳамин рафтагим ку, қариб кличкам ҳашар мешуд. Ми сар айхол сар тана бардошт, ки ҳашар ин рӯз ҳашари фалонӣ, бо ҳашари кӯчасозкунӣ. Не ки мо ҳамин кӯчаҳомона диди, а аки Мансур рафта буд ку, мост кардему, мардуми қишлоқи мо зур каранда. Мисол, ба худо, ҳамин мостҳои ҳамун сел задагиро ҳамара ҳамин бачаҳои Россия пул ҷамъ кардану ҳамара айнан карданд. Ҳашар қатӣ чӣ мега? Бобоҷон, се бор шихай мекард, шуморам дига қадам чақчақи шишу шиштем, хом накардем. Дар ин та гапи Исмоил медрои бас мени, дига гӯшм мекунӣ, хоб намебарам. Даҳанам ҷура гарм шава, гапҳои зур мегӯ. Ака Исмоил, чӣ хел билета проверка кунем? Пагоҳ ман да нависон, проверкаш мекунам, ака. Эй, нуни чӯпонӣ, аммо овда тар мекунӣ ку, аки Бобоҷон, турам подавонӣ модавонӣ, турам бачи қишлоқӣ гуфти худо. Ман 18 сол подавонӣ молбунӣ кардагим, 18 сол. Подара медони чизаш қазиқа? Ҳами кӯҳра да, кӯҳра, не только подара, нона мебарӣ, дар ҳами лави ов мешиниву дангала мекунӣ, ай боло нон мебиё, мегириша, фалла шудаги ай ку, мехӯрӣ. Ваҳ, ваҳ, ваҳ! Ана бо ман гӯшна шудам, магарам ман хезм, бо хӯрдана сар кунам. Ака, дар ин хона чи ай? Ҳичи нест, магарам. Дар қариби хуртохона 50 минут ай теи намоз ман гишна мешам, чӣ мехӯрам дар инҷа? Уҷа боша, медурам дар кафе маъруф, ай дар кафе та медурам, ягон чи мехӯрам. Ман ин бега, ҷура, ман ҳичи хӯрдагӣ нестам. Бо ин нона дар ов таркиниш дар ёдам зад, ман ҷураи шабхоб намерам. Мо дар дегдон мебандам ку, дар ов тарш мени, мекашаш, об мегазиш. Не, бо ҷурғота гу, ҷурғота нона реза мекунӣ, пишти қошуқ мекунӣ, ана вай банзаш дигае бо. Ватан Аҷаб дигарай, як ватан дигарай. давраҳои Баъзе маҳал кӯдакиам. бачаҳо ҳама ҷо қишлоқа ёд мекунад. Сар мерафтем, пали помидор овтӣ мерафтем, ова мебастем, меомадем ҷураву ба ҳамун сари пали помидорда мешиштем, ҷӯйҳои помидорда нигоҳ мекардам, ҳами помидорҳои бо ҳами нағз нағзи хуб шада ҷудо мекардам, ам хел буҷа косача посача буд, бо реза мекардам, намака дар руш. Эй, вай буш дига буд, помидорҳои деҳқонира буш дига. И помидорҳои ҳозира маззарам надорад. Мехӯрӣ, мегӣ ягон резӣ хӯрдеси. Помидорро реза мекардам, мехӯрдум, бо қай дига мечиндам, меварам, бо очам меомадам, қадошаб мекард, ки вайро барои фурӯхтан монда будуму ё вайро барои мураббову зерабою хеле мураббо мегӯ, салат ҳоли мегӯяд, фақат помидор қади мураббо мекунӣ, салат, салат, салат чӣ мегӯяш, шакаровак. Чӣ, ям зирабоиш мегӯянд, помидор дар дег мегиранд, меҷӯшонанд, баъд дар банкҳо пур меян, бори шав. Зерабо. Алендар ношигрид мемирӣ, яъне тоҷикӣ мини пад мактаба соз нахонди, аммо аққорото ақаллан хушрӯ навис, худат худта аққорат кардиси, мур ба ҳамрӯзу пад ақаллан амо аққоротота дуруст навис. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, алайкум ассалом. Э, давраҳои бачагӣ аҷиб давраҳо буд, аки бобоҷон. Хеле бозор мозор қатиламсару кор доштӣ ё ки не? Не, мардуми ғарби мо севу нок мефурӯшанд, карточка мефурӯшанд, меёранд ҳамин тарафи Медонам. Душанбе. Мақсад ки падар меё меоварда, ман ягон бор овардагӣ нестам, меёранд, мефурӯхтанд, ман фурӯхтагӣ нестам ягон бор. Ман ягона Ҳар як ман кавг мефурӯхт, кавга медонисти, э? Нем кавга мерафтам, аз Мега қишлоқҳо кавга мегирифтам. Медони чи? Ман худам ай қишлоқ чи кавга. Мақсад ам кавг мегирифтам, аз қишлоқҳо мерафтам, меовардам, дар район мевардам, мефурӯхтам, ё Душанбе 30-та, 60-та, 100-та хеле мегирифтам, кавг бизнес кардагиам. Вақте баъди студентӣ ман ёр кардам, студентӣ ман баъд давраи мактабим ягон чиз заниматься кардагӣ нестам, хел бизнес мизнес қавр бало. Не. Синфи ду мехондум, ака, соатҳои се чор, уна нақл кардам таку рӯз, соатҳои се чори саҳар автобус ай қишлоқмон дута автобус меомад, якш то ҳамун центри Ваҳдата меомад, якш бозори Зелёный меомад, ба онумо бозори Баракат буд ку, Чанор, ҳамунҷо меомаданд, то ҳамунҷора меомада автобусо, дар як рӯз як рейс мекард, меовард саҳар ҳамун соатҳои се чор меоварду ба обедода, баъди соати як бо мешитем, қишлоқ меомадем, соат се чор пеши магазин да сеткаҳо да дулона ҳамел карагӣ меовардам, автобусда мешитем, мебурдем бозор, мефурӯхтем, меомадем. И қак будам дар байни ҳамо синфи ду, охи чанд қад ду се иним хеле, охи амқа савдое мекардам, ки бозор амқа борома, чандин боро борома чапа карагиан, дар овакӣ карагиан, пулома дизидагиан. Эй, амқа ҷуръат. Як нақл дига мекунам, ба ҳамин эфира тамом мекунем. Чӣ гуфти, ки ман ба ҳамин гар шава, ба ман безеб мекунам, мешав эфир то саҳара ба нақл. Ҷура ҳамин бурдем бозори Баракат дар Чомағз, бо ман медонӣ чӣ хеле мекардам, ака? Чомағза ай қишлоқҳо, ай ҳамсояҳо камкам, айними чомағзҳои худмон на, чомағзҳои ҳамсояҳои сусу ҷамъ мекардам, мехаридам, гохаша ҷамъ мекардам, намедизим, ҷамъ мекардам, мебурдем ҷура Баракатда мефурӯхтем, бозори Баракатда дилонаву чомағзам хел. Баъд ҷура ҳамин якум бор ҳоли ҳам бачаҳо калон ҳама уже соҳиби хайр, зану фарзанду кору бор шудаган, як як мешинем, мехад. Баъд ҷура ҳамин рафтем анаму чархофалаки 24 этажа мегуфтем ша ё 12 этажа мегуфтем, хеле мегуфтем, да ёдам нест, дар 12 ҳамун чархофалак да, короче, Комсомольский да рафтем, ҷура ҳавайда сувор шудем, боло гуфтум ку сетка петка ҳама сатило дар дарин ҳамо як сеткаҳои хеле калон. Ҷура чархофалак да пул мечина, кассир мегӯянд, чӣ мегӯянд, шавай. Гуфт, ки сеткаотон қатъи мумкин нест, сеткаотон иҷа монед, бе сетка бироед. Ҷура сеткаҳоро уҷа мондем, пуло дар даруни як нумолак бастагӣ, ҳам пулои фурӯхтагӣ дар даруни як нумолак бастагӣ, таи сатилода мондагӣ, ҳам хе сатило дар рӯш мондагӣ, дар даруни сеткаҳои бобаи мо. Медонед, чӣ мегуфтем мо сумкаро? Сумки российский мегуфтем ша. Российский охи буда, қопчаҳои халтагӣ буда, ай Россия. Номашам хеле буд, сумки российский. Ҷура сумкаҳои российский да задагӣ боло намебироӣ, ки як одам сумки российскийра қатъи ҳамун сатил патилу пул мул ҳама чи ҳам сари кифка рафт, бо на медава, на ҳичи, оста оста рафт. Ай ҳамун баландӣ ҷура дод мезани, дод мезани, вай фоида надорад. Гиря кардем, одем ба автобус даштем, омадем қишлоқ, гуфтем: «Хай, бо хеле шидем, пул надорем, па пага метиҳем». Бо як карати дигар ҷура бозори Ваҳдат овардам, намедонам, ё севи хубонӣ овардам, ё дилона, ҳаминш ҷура фурӯхтему омадем. Дар рӯи ҳамин купруки бозори Ваҳдат кружка бозор, баъд шӯримурӣ мекунанд, кружка қати ку хеле ҳамин ҷура ҳаваё бозӣ доранд. Мана панҷа, ина дидӣ, ина панҷа дидӣ, ина гир, ина рафт, иним хеле гуфтан мегиранд. Ҷура дар ҳамун кружкабозӣ ҷура пула полный бой додум. Иқа гиря кардам: «Тей, пул матие, пул матие», гуфтум, ки бо ду шати дига задан. Ман ҷура сур кардам, ман гуфтам: «Даф шав, дига як бори дига дар ҳаминҷо мебинем, та гуфтам мурдӣ». Иқа гиря кардам, пул ма надодан. Омадам, бо автобусчира гуфтум, ки ман ана пулома гум кардам, мана то хонара бар. Хона омадам, очам гуфт, ки чо дасти холӣ омадӣ, кани пул, кани, чанд қа фурӯхтӣ? Э, гуфтум, оча, милисо омадан, ҳамаро задан, дар об овакӣ карданд, пул мул нест, ирӯз нашуд савдо. Ай вай, чанд сол гузашт, ва нақл кардам, гуфтум, ки анамуҷа ман кружкабозида бой додагӣ. Манам як бор дар ҳамин Саховат бой додагам кружкабозия. Анамо кружкабозии ман анамуҷа сари ҳавай шуд. То ҳозира ҳамун бозиро ман мебинам, аллергия. Ман не ки дар дастаям, ман сири вайро ҳамаро буровардам. Як вақт ҳаққоя шикор мекардам, дар даст чандташа. Медонам, ёд дорам. Баъди видеои ман чандташа алендара удалить кун. Алендара ки ами Саховат, Саховат мерафт, дар ҳамун давраи студентӣ май мегӯяд: «Ту суми бисёртар партои чиз айта меша, ҳами хеле чӣ хеле мекунанд, чӣ хеле мекунанд». Як мусофеда ман мебурам, намегири, 60-70 сум буридам. Мегӯм, ки бояд касе гап бурам, хеле бо чанд рӯз дига мегардам. Давраи студентӣ ҳами иси уси мекунам, вай одами худшон. Ман уҷа то 90 суми тоҷикӣ, 90 сомон буда ку вақт студентӣ, як қиёмат сум мешид, 2008, 2009. Метим, вай одами худшон 150 сум метиҳам, мега: «Ту бой додӣ», яксад мега, 60 000 метиҳ, айта мешавад. Гуфтим: «Тари сум надорам». Баъди ҳамаи тоба кардам, дафш кунед бар падар, дига намекунам шу. Хуб, бародар Бобоҷон нависай, Бобоҷон кавбозӣ кардагӣ, шикор, яъне ки ҳамин ғарма бидуни тарафи ҷамоати Нусратулло Мақсум, не, тарафи хонаҳои Раҳми Ғармиё, ҳамин Бобоҷони кавбоз бигем, ман мегӯям. Хуб, бародар навишта, ки моро пайваст мекунӣ, Зайдулло Деҳоти ТВ. Бале, пайваст мешавад, баъд Исмоил шуморо пайваст мекунем, баъд пайваст мекунем. Мана сур кунен, баъд баъд мана як гапе, ки ман Бале. Э, аки Бобоҷон, саҳар бояд ҳарду худмон соатҳои 9 да, медони, бояд ки ҷо равӣ. Ман адреса мепартом, яке дар хоб мондам, ростакӣ дар такси биёвам ҷо, ҳама намедонам. Вале ман саҳар кӣ бедор мекунам, ана видишь, да проблемай бо. Салому алейкум, бачаҳо, хоҷи Калифорния. Бародар Саид. Камкам некем, камкам ҳамин гузаштара ёд кардан хубай. Медонем барои чӣ? Инсон ягон кибру ғуруре дар дилаш ҷо шуда боша ку, ба ҳамун рӯзои сахти гузаштае, ки гузаронди ай сарат, мисол, рӯзои хубам буд, бадам буд, мисол, ҳамун давраҳои кӯдакиро вақте ёд мебиёрӣ, ҳамун кибру ғурур ай дилат тоза мешавад. Бовар кунед, ҳамин сери бад шудем ку, як бор давраи гушнагиро ёд биёрем, бо мефоротона бохӯрем, фаҳмидӣ? Ина ҷоя як сири хӯрда, бисёр хӯрда, як сири бисёр хӯрдан. Ҳамин ман бисёр агар хӯрам, сер кунам, дига хӯрда натавонам ку, ҳамун давраҳо як да ёдам мебиё, бо гушна мешавам, бо мехӯрам. Мақсад ки, бародаро, камкам амо ай. О, мегӯянд ку, ай ки ҷо омадагита бояд фаромӯш накунӣ, правильно? Саломат. Ҳамун раҳе ки омадагӣ, бояд ҳамун раҳра фаромӯш накунӣ, барое ки ӯ раҳра агар фаромӯш кунӣ, раҳгум мезанӣ, мегӯянд ку. Ҳамин як раҳ дар рафтести, а, бояд ҳамун раҳра фаромӯш накунӣ ку, ки аусу Саид, гашта салом. омадаам. Бале. Гуфти ӯ гапҳо, як одами дигара гӯӣ, ки ман дар фалон ҷом буд, ваям раҳ, ҳамун раҳи ту меомадагӣ қатӣ биёя, ай қафо ёвата. Бале, бале, саломат бошӣ, бародар. И гапа роӣ ки дар паррандаҳои намепаридагӣ. Ами чӣ гапай, тоҷико бояд бипаранд, чиз нашидаги. Роиш ки дар паррандаҳои намепаридагӣ. Чи, ҳамиҷаи Чумчи ТВ буд, бародар, ҳамиҷа ҷо шудӣ, ки баъд эфира қатъ кунем, соат 3 шид, бо 23. Ман бояд Зайдуллои Деҳоти ТВ ҳамиҷа ё не? Бобоҷон, хонданта кав ҳаст, хоне кавга ман дигар нигаҳ кардагӣ нестам, барое ки як бор манш кардам, 11 моҳ айс мегардам, мерам ай Москва, нохуношам хи каҷалаштан, дигар ҳуиш кардам. Ме кавга мехаридам, шикор мекардам, бо сараш медодам, тамом. Э, то есть мефурӯхтам, меомадам. Бобоҷон, ай гиҷои ғарми ҷамоати Нусратулло Махсум дижони хоб надорем. Мо ҳами хони мо да, ака, ҳами раҳмати падарам намемонда, ҳами кавк павк нигоҳ каран, ҳами худораҳматӣ нағз намедидам. Як ҷондорро дар қафас нигоҳ кунем, хеле нағз намедидам чизоро. Мегуфт, накуне, болай накунем, хеле насиҳатҳо мекард. Баъд ҳами ҷура ҳамин ба наздикиҳо, ҳами солҳои наздик қатъи ай Россия рафтам, ҳами аки димангӣ вай камкам ҳамин корҳои тубори завқ дорада, ҳамин чизода. Як кавга ки ҷое оварда, ҳамун кавга ром кардиян, ранги мурғ шуда, думдуми ҳамин кӯдакҳо мегарда, рӯи ҳавлида қит-қит кара. Ҳамун ҷура ҳамун кавга як қафасда медохтанда, ҳами хел дилам ганда мешуд. Ҳамун кавг дар қафас мехондак, саҳариё бисёр овоз мекард, мехестам, ки овоз дорам, дилам ганда мешуд, ҳуй мекардамша. Як рӯз як ҷиянам, як хай майдаак будам, духтари акам, ҷура кали кавга мегирад, дар ҳамин пиёли чи шакарчой мезана, ки кавга шакарчой метиҳад, кавга калаша дар даря мезана, мегира, мезана, мемира кав. Баъд ява я дига акам овард, очам гуфт, ки гире, даф куне ина, гуфт, ки болай. Бародарҷоно, беҳтар навишта, 17 декабр очереди мӯи сарчаспониам, беҳтарин бародаро, рафте, илтимос, фаромӯш накунед, муҳим нест дар кадом шаҳрши, аз номи ман гап занед, шуморо реально 20, 30, 40 ҳазор скидка мекунанд. Хусусан ҳоз дар ҳамин шаҳри Питер скидка ҳаст, бародаро, беташвиш. Бобоҷон, акай Ашур мешиноси? Ай ҷотон, акай Ашур кадом қишлоқ ай охи? Тимур бос, тавбозо дар ғарм бисёранд, беҳад бисёранд, бародаро, бо касали хичоно доранд, бо сагбозо ҳастанд, кафтарбозо ҳастанд. Дар ҳамин қишлоқи морам як группа ҳамин кавбоз ҳастай. Баъд як тутай дар ҳамин рӯи қишлоқмон, як дарахти тутай, тути қинда мегӯянд, ҳамин хел ном дорад. Ҳамун номи ҳамун дарахт тути қинда ва дарахти калонсола, кунди калон дорад. Ҳамун ҷада ба бегаҳиё мешинанд, ҳамин ҷои кавбозо ай вай, фаҳмидӣ, мешинанд, ба байни хичон гав мезананд. Ва ман бисёр нағз мебинам да, ҳамин суҳбатҳои ҳамин дурӯғу рост кардан мегиранд, ҳамин ки ҷои чақчақай, уҷа ман ҳамин мешинам, гап метиҳем қатишон. Баъд ҷурам хеле мешинем, мегӯ, ки ҳамин лӯплӯпаки рӯз буд, гӯш кан, ки гапҳои ҳамаро мегӯ, ҳамин лӯплӯпаки рӯз буд, ҳамин хел паси каши қати биромадум, даба-даба рафту, мега, ав болои бо уҷа як чашми очи Камол, мега, фаҳмидӣ, як кӯҳай чашми очи, ҳамин лӯплӯпаки рӯз буд, мега, ҳамин хел биромадум, паси каши қати болои чашми очи Камол биромадум, ки, мега, офтоб биромад. Ва ё гапҳои сахт барои кавбозо, беҳад Гӯш сахт. кун. Масалан, юрист, бале, бале. Мега, ҳамин бо чапаракшинош, чапарака медони, хонача мекунад. Дар давраи Бо зимистон вая мекунанд. чапаракшинош, мега, ҳамин соат 3 шав буд, ки як ғудғуд шуд, мега, як ғудғуд шуд, мега, бо бинаку минаку қавру бало, мега, ва гӯш мекардам. И чизе ки нақл мекунанд и кавбозо, и чизи реальный я, и як касали беҳад безебай. Ту фикр кун, берун хунук, соати 2, 1 шав мехези аз бари занат, аз ҷогаи гарм, ба худо, мехези, мерай, ба ҷо меша, як кавга тиқир-тиқир кара меояд, и дигари рис мешава, ҳамун кайфш, ҳамун момента, баъде мегириш, мегӯ, чӣ корш мекунам. Ки бачаҳо навишта истодем, ай худи Америка ака Исмоила рафтем, 10 рӯз истодем, ай қиртоқхонаш беҳад бачаҳои хуб, мақсад, беҳтарин ошҳо дора. Ай худи Калифорния ша гап заистем, бачаҳо. Бачаҳо, муваффақият. Ака, чӣ кор мени, ғарибӣ ҳами хела, як аз дар Америка сӯза, як аз дар Россия. Аллоҳ мушкили ҳамаи моро осон куна. Ғарибӣ ҳамаш ғарибия. Ба худо, гоҳ гоҳ, мебахшӣ, то ҳамун туалети қишлоқ ма ёд мекунам, туалети масҷидмона. Яъне ки даже ба ин қадар ватан азиз аст, чӣ кор кунем? Ман ай ҳама бисёр, медонӣ, чиро ёд мекунам? Ҳами Тоҷикистона, аки Бобоҷон, ами чӣ қа бисёр ёд мекунам ошои наҳора. Не, мо Ошои ош наҳор наҳори кам қишлоқ. мекардам, ай мо Веҳ! садақа бисёр мегирем. Ӯ наҳор дар тарафи Мис Душанбе ҷош мо бисёр мегӯянд. Саҳар, рӯзи шанбе бозор саҳар мешуд, уже группаи ҳамсинфода менависондум, ки ҷодай оши наҳор. Баъд бояд та дорем, на бо мо соперникомон ҳастай ошхӯро. Мо занг мезадам: нест охи, ягон ҷо ягон гапу чап нест, имрӯз қишлоқ тинҷа эфта, фалон ҷода оши наҳора. Мехесем, ҷурат муза пуруза мекардем, мебуромем. Да мо тӯи маъракаҳо бисёр мешавад, садақаҳо мешаванд, саҳархӯракҳо кам. Ин оши наҳор ин лично дар ҳамаи ҷои ғарма дар назар надорам, лично ҳам қишлоқҳои мо итари чизо нест. Мо фақат Маззаш бегаё маъракаҳо, тӯй пӯй мешавад, баъд бишти бизан. Ай Не, оши наҳор дар ин шояд дар район боша ё ки ҷо, мо намедонам. Оши наҳора маззаш дига, буш роҳат мекунӣ, мешинӣ, бо депе мепе мебиёран уҷа, эй зура. Короче, дар фикри шикам. Шӯхӣ мекунам, бародарои азиз, барои як лаҳза таби шуморо болида кардан, кам кам ай гузашта ёд кардем. Алло нигаҳбонтон, ҳазор раҳмат барои суханҳои хубу бадтон, зинда бошед. Гапҳои бадам як як гӯш кардан дар кора, якай Бобоҷон, медонӣ барои чӣ? Ислоҳ мешем. Не, ҳо, ислом мешем. Бисёри ҳамин одамое ки ҳақорат мекунанд ку, гапҳои безеб мегӯянд, ино мисол нуқтаи назари тамошобин айда, баъзеш рост мегӯяд, баъзеш як гапҳое мегӯянд, ки мо намебинем ҳамон чиза худмон, не ки ҳамон хислат дар мо ҳаст. Ина мана бисёриёш мегӯянд: «Исмоил, ту такаббурӣ». Ман кӯшиш мекунам такаббур набошам, не ки нуқтаи назари тамошобин ай, тамошобин мебина ҳамин чиза, фикриша менависа. Камкам ҳам инора гӯш кардан дар кор айда. Ҳами гапҳои хуб мегӯянд, баъзеш гапи хуб намега, ака, ҳақорат мекуна, оно хатогита мега. Охи, кӯшиш кардан дар кор, хатогиро ислоҳ кардан дар кора. Барои аввал ҳазор раҳмат одамое ки ҳақоратмон мекунем, хатогиёмона мегӯем. Ин хубай, мо кӯшиш мекунем хатогиёмонро ислоҳ кунем. Ана барое ки шумо мебинен, мо наметонем дида. Шумо мебинен, шумо оинаи моенда, оинаи якдӯст, оинаи якдигар. Исмоил, биға ту метунӣ. Бародар, ҳамин Чумчи ТВ буд, ҳаминҷа ҳастӣ, бародар, биё пайваст кун, набошад эфира қатъ кунем, ба худо, се бор хайри қиз мекунем. Ҳамдами дерин, шаботон хуш, алло нигаҳбон, акай Бобоҷон, паноҳ ба худо. Ака Бобоҷон, Исмоил, алло нигаҳбон, салом ба Саид Кенҷаев, худо нигаҳдор, ака Бобоҷон, касал мегум, намефорам, буро, мухассирум каресен, майли, хай. Хуруш мегардаш, худо нигаҳдор. Вай ошинаҳоро хӯрдан савобай. Ӯ бародар пул расход карай, меҳнат карай, мардума хайр карда, вай рафта хӯрдан савобай. Бародаро, хӯрем бо бародарои ки ҳаста, вайро файрод кунен, раван хӯран. Ӯ бародар ӯ қа меҳнат карай, хайр карай. Э, бародаро, алло нигаҳбонтон, мана хайр гуфта будам, мана брора иҷа. Майли, Исмоилҷон, аллоҳ баракат диҳад. Исмоил беҳтарин шахс, алҳамдулиллоҳ, беҳтарин бародар аст. Хуб, бародар, хоҳиш мекунам, пайваст шав, агар ҳаминҷа боши, хоб набурда боша. Ҳоҷиҷон, Бобоҷон, ассалому алайкум, зинда бошед. Алайкум, дукон дукони, аллоҳ хайратон диҳад. Ҳарчи мекунем, ба хотири Худо, ба хотири миллат мекунем. Гоҳ гоҳ суҳбат кардам, гуфти Исмоил хуба. Ака Исмоил, эфир хита гирон ку, бачаҳо хоб надори, вай дар хонаша, оз вай дар ошхонааш мебуд, дар эфири худаш буд. Шикори каб ин гуноҳ аст, бародаро, накунед. Яъне шикор вақте ки гишнаву ташнаи, барои як камона мегирӣ, мерай, тирпаронӣ мекунӣ, ягонта сайд мекунӣ, мехӯрӣ, иш ҳалол аст. Аммо беҳудаву баҳуда куштани кабкҳо, партофтан ва қатл кардан ин гуноҳ аст, бародаро, накунед. Ман дар ёшиму хатои бисёр кардем, олам шикор, кавбозо, шикорбозӣ, бародаро, дорем. Ин касали безеб аст, завқи сахт аст, аммо накунед, хубтар аст. Э, бача, ма писар. Писардор шудум, номуша чӣ монам, бигӯем ку. Муборак шав, Ваня, Аллоҳ баракат тия, Аллоҳ солеҳ ва хизматгори ислом, падару модар ва ватани азиз кунаш. Ҳаракат кун, номи исломиш мон. Номи ман Бобоҷон нест, бародаро, ман Бобоҷон ном надорам. И нома падар монда буд даврае ки пеш. Номи ман аслан Алӣ ҳаст. Бисёр бародаро мана медонанд. Номи ман Алӣ ҳаст. Алӣ. Али Ҳасан меган мана. Алӣ. Аки гуфте гуфтеш бурмад бирав ҳаму Исмоил. Муборак шав. Бародар, гиҷо шид ҳамин бачаак, гуфт ки ман чун ТВ буд, пайваст ша, бародар, ки ман эфира хомӯш кунам. Соат 4 шав шид, мекушам. Муҳаммадҷон, бумон номша, брат. Муҳсин номуш кун. Хеле наҷа ҳар кас вариантҳо худша гуфте судай. Аммо аз ҳама номи беҳтарин номи Муҳаммад аст, Абдуллоҳ ҳастай. Хуб, бародарои азиз, ин бародар пайваст нашид. Бародар, агар яке шунидим ё ки баъд диди эфира, бахшиши зиёд. Ҳар нафаре дар шаҳри Санкт Петербург ҳастед, барои мӯи сарчаспонӣ ман рақамҳоро дар комментария мемонам. Ё дар Москва як номер доранд ширкати Оғузмед, мӯи сарчаспонӣ дар Дубай, Ӯзбекистон, дар Россия боша, Москва, Санкт Петербург, Уфа ва Казан ҳастай. Ба дилпур як рақам 904 604 85 70 занг занед. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Морам бирем, майда майда хоб кунем, ки бо хавр мо накунам. Аллоҳ хайртон диҳад. Аллоҳ хайртон диҳад. Худо нигаҳбонтон боша, шерои Худо, раҳмати Худо барои дастгиритон, барои баромадаи то ҳозира. Мо майда майда барем, хоб кунем, ки уже навишта истода, ҷо шудем. Зайдулло ҳоз ҳамун Мирзомурод, ҳамун Зайдуллоро кофтаистам. Кӣ буд ҳамун Зайдулло, будура суҳбат кунем, агар не айдими кор шем. Ҳамая нигаҳ дорам. Саломат бошед, Далер Саттаров. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Медонам, Исмоил, медонам, номи ту Ҷунайдулло ҳаста, медонам. Охи, Зайдулло дар куҷо ай, бародар, пайваст нашида судай? Гадои талбанда, аз ҳамун номат маълум аст. Аллоҳ ҳидоят кунад. Бародаро, парноҳи Худо, бародар Зайдулло буд, ки буд, Абдулло буд, пага иншоалло бо медуро ягон эфир кардем. Аллоҳ нигаҳбон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Ё Аллоҳ. Охи.